Буд. Хуб ки боша. Салому алейкум, дӯстои азизам. Имрӯза мавзӯъ бисёр мавзӯи ҷолиб аст. Яъне як ҳаракат кунем ку, ҳамватанои бениҳоят гиромӣ, бигем як ҳама каса сари ин масъала суҳбат кунем. Бисёр масъалаи ҷолиб аст, дӯстои азизам. Дарҳол бигем ки поделить ва лайк, бигем ки дизлайк, трлайк, ҷирлайк, прлайк дар ихтиёротунай, ҳамаш метавонед ки яке ҳатман поделить кунед. Дар ҳар як сайт дорен, Фейсбук дорен, на кадомит канали Ютуб дорен, метавонед сразу сообществоаш кунед. Анаи модератор, як дақиқа, дӯстои азизам, ҳаматон манзарат. Ана, дӯстои азизам, узр, ана бигем ки ҳатман чӣ кунед, поделить кунед. Имрӯза мавзӯи мо, фикр кунам, каме ҷолибтар мешавад ва мехоҳем фикру назари шуморо ҳам бифаҳмем дар ин бора. Ана ва шумоам дар инҷа гуфтаниҳо дорен, ё ин ки оянда фарзандои шумо ҳаст, донишҷӯ мешаванд, мактабхон мешаванд. Оё шумо ба фарзандотон ҳамин чизҳоро шумо раво мебинед ё ки намебинед? Айнан дар ҳамин масъала мехоҳем ки суҳбат кунем. Имрӯза мавзӯи мо бачабозӣ ё бачарақсонӣ, яъне ки фарқ дар байни бачабозӣ ва бачарақсонӣ. Яъне баъзан мегӯям бозӣ, баъзе рақс. Яъне ки ҳамин чиза шумо чӣ мефаҳмед аслан? Бибинед ки дар Афғонистон, мисол гирем, рақсидани духтар манъ аст. Барои ҳамун як бачаро мегиранд, духтар ҷур мекунанд аз ӯ ва як одамо, бигем ки гурӯҳ мешинанд, як ҳофизи зинда меоранд ва ӯ ҳофиз дутору доираву тавла қатӣ мехонанд ва ин бача мисли духтар рақс мекунад. Ҳамун инсонҳое ки запрет аст духтара рақсиданаш, не ки бача дар разрешено аст ки духтар ҷур кунӣ, аз фикри ӯ бачара мерақсонанд, ӯ ҳаловат мебаранд аз ин рақси бача. Айнан ҳамин шакл дар Тоҷикистон, фақат дар Афғонистон барои рақсошон пул метаҳанд, ӯро мехаранд. Яъне ӯ инсонҳое ҳастанд ки ба хоҳиши худшон, яъне ба як маблағ, яъне ки падар модари ӯ мехоҳад ё ки намедонам худшон мехоҳанд, ба як маблағи муайян мераванд, рақс мекунанд ва ӯ моҳона маош мегиранд ва ӯро хушҳол мекунанд, мерақсонанд. Аммо дар Тоҷикистон ҳам ҳамин рақс ҳаст, яъне бачарақсонӣ каме ба усули дигар аст. Ҳама ёро медуроранд дар стадион, дар уҷа як бача ба хоҳиши худ меравад. Дар Тоҷикистон ҳама бачаҳоро маҷбуран меоранд, барои ӯро рақс ёд метаҳад ки дасттай хел ки, потай хел мон, дасттай хел бардор, намедонам синатай хеле биҷунбон, кунтай хеле биҷунбон, намедонам чӣ чизе дарс битаҳанд. Хеле хулас рақс беҷунбонда намешавад, яъне ки бояд биҷунбонӣ, пота биҷунбонӣ, кунта биҷунбонӣ, сината биҷунбонӣ, калата биҷунбонӣ, даста биҷунбонӣ, хулас яъне ки бояд биҷунбонӣ. Дар Афғонистон як дақиқа, дар Афғонистон як инсон ё ду инсона ба хоҳишаш ба маблағ оварда мерақсонанд. Дар Тоҷикистон яъне ки гурӯҳи ҷавонора, агар мо дар Тоҷикистон бигӯем ки ози 50 000 студент дорем, агар бигирем, тақрибан мегирем, 50 000 студент дорем. Аз ҳамин 50 дар 50 агар бигирем, ки духтар бача боша, яъне 25 000 бача аст. Яъне ҳамин 25 000-а хеле ду-се ҳазораш намерақса, мондагина панҷташ намерақса, 20 000-ша Раҳмонов мерақсона. Аз нигоҳи шумо, ман ба фикрам, ҳози ҳаминҷа ссылка намонда. Як дақиқаи шумо, як қубча манзарат мехоҳам. Ман ссылка ра мемонам ва баъд аз ӯ кадоме ки дохил шидани аст, метавонад, ки бо ин ссылка бо мо пайваст шавад, дӯстои азизам. Ва дар кадоме ки агар ссылка набоша, дар кадоми ссылка набоша, як бор меброя, бо айсар медроя, ҳамн ссылка меброяш дар ҳамон инсон. Як бор меброен, бо айсар дохил мешед, яъне заново дохил мешен. Дар ҳамиҷа иншолло ки пайдо мешавад. Фарқ байни ӯ бачабозони афғон, фарқ байни бачарақсони Эмомалӣ дар чӣ ҳаст? Шумо чиро мебинед? Яъне чаро як гурӯҳ, яъне ки ӯро баъзе инсонҳо мегӯянд, ки одамои нохуб ҳастанд, яъне бачара мерақсонанд, норозигӣ доранд мардум умуман, як гурӯҳе ки мерақсонанд. Фарқ байни нами як гурӯҳи бачарақсон Афғонистон ва бачарақсони Тоҷикистон, як инсон Раҳмонов, дар чӣ ҳаст? Чаро Раҳмонов аз рақси бачаҳо ҳаловат мебарад, кайф мекунад, мешина, отдых мекунад, як хел вақт ҳамроҳшон мерақсаям, бигем, хато намекунем, меброянд, мерақсанд ҳамроҳшон. Яъне фарқа шумо дар чӣ мебинед? И чӣ ҳаловат аст? Ҳамин қадараш мондааст, ки ҳами як таҷовузаш. Фикр кунам, ки баъди барномаҳо якта якта ҳамун духтарора, гумшидагиё, ки мурдошона меёбем ва ғайраҳо, ҳамин Раҳмонов бурда таҷовуз ҳам мекунад, яъне танҳо пинҳонӣ ин кора. Дар ҳамҷа шумо фарқа дар чӣ мебинед, ҳамватанои азиз? Яъне и чӣ бало ҳаст, ки як Раҳмонов бачаҳои моро бирақсонад маҷбуран? Зачёт намегирӣ, зана студенти меғалтонем, ту бояд дар пеши Раҳмонов бирақсонӣ ба угроза. Яъне ки дар Афғонистон ку пул дода мерақсонанд, маблағ метан, мерақсонанд. Дар Тоҷикистон ба угроза мерақсонанд: ё ки меброи, мерақсӣ дар пеши Раҳмонов, ё ки ту хориҷ мешавӣ. Мо дар ҳамин масъала фикри назари шуморо мефаҳмем ва баъд дар охир хидмат дар ин бора гуфтаниҳоам дорам. Агар ин рафтор рафтан гира, оё ба ҳамун рӯзе намерасем, ки ҳамун ҳоле ки имрӯза ҳамо бачабозӣ, ки дар Афғонистон мегӯянд, ба ҳамин рӯз омада шояд расем, ҳамин рафтан гира? Мо фикри назари бародароро мефаҳмем. Бародар ана Илёс, метавонед микрофон кушоен ва фикр назартона бигӯен. Биден, шумо дар Тоҷикистон хонден, дар ӯ рақсҳо ширкат карден, накарден? Аз нигоҳи шумо чӣ ҳаст, мисол гирем, фарқ байни ҳам бачабозии Афғонистону ва бачабозии Раҳмонистон дар чӣ аст, байни Афғонистон ва Раҳмонистон? Салому алейкум, акай Астанаев, умедворам, хуби бака. Салому алейкум ба кулли тамошобинон. Садо мерава, ака? Бале, ваалейкум салом. Акай Астанаев, мо, рости гап, соли 2017 буд, мо студент будем, сельхоз да мехондем. Ҳамин вақте моро маршировка мегуфтанд, моро наметарсонданд, ки мисол мо хориҷ мекунем то мисол моро, студентҳоро чӣ мегуфтанд, ки мо рӯзи ки чӣ мерем, маршировка мерем, сумтона платить мекунанд. Моро мегуфтанд, ки намегуфтанд ба оҷа, ки мо мисол мухолифина гӯш намекардем, мисол намедонистем да, ситуация ро намедонистем. Хай, моро мебурданд. Мисол, мо дар стадиони Фрунзеам чанд бор маршировка кардагием, дар стадиони Ваҳдатам маршировка кардагием, ака. Стадиони калонда хай медодам бачаҳора, ака, ҳар рӯза сум намедоданд. Мисол, мо маршировка рафтем 3 моҳ, бачаҳора 200 сумӣ дода буданд. Ман нарафта будам, ман не, ман рафта будам, ман мерафтем, редко мерафтам. Дами 3 моҳ бачаҳоро мебурдам маршировка. Ман мумкин ки як панҷ шаш бор иштирок карда бошам. Афтои гармда буд, хулосаи маҷбурӣ мерафтем мо. Немегам, унҷа рақс кунем, тамрин кунем мегам. Яъне ки ҳамун номи рақса ба тамрин табдил дода. Атак рақса, атак рақса мега, бачаҳо тамрин мекунем. Бо як беномуси дигаш, як маълими ранги занакфел буд, ами тарафи Файзобод меовардан ва я ҳамо стадионда полный студентро ҷамъ мекардан, ай Садбарг меовардан, дурини Ваҳдат моро ай қишлоқҳо мебурдан. Короче, ай дурини Файзобод меовардан як гурӯҳ бачаҳо, духтарора. Хулоса, стадионда ҷамъ мекардан полностью ҳамараво, ҳамонҷо тамрин мегузарондам. Намегуфтан рақс, мегуфтан ки тамрин. Мо ҳамонҷа як хай бачаҳо тамрин мекардам. Онҷа кадом сол буде? Соли 2017 буд, 18 буд. Стадиони Ваҳдат ҳуй карда буданд, ҳамонҷо барои президент омадан. Ман рости гап як бор маршировка рафта будам, на ки дар главный ҳамон рӯзе ки президент омад, мо нарафта будем да. Ма ҳамон бегаҳ бо билет доштум, ҳами Россия ма билет доштам бегаҳ ки Яъне аз нигоҳи худат чи аст, бародар? Аз нигоҳи худат ҳами бачарақсонӣ и чӣ ҳаловат аст барои Раҳмонов? Ростӣ намедонам, чӣ ҳаловат дорам, на ки хайкам дигар маълума ки барои мисол Яъне дар ҳамин номуси бача ҳами стоит аст, ҳамин номуси бача стоит аст, ки дар пеши Раҳмонов бирақсад? Не, и стоит неста, якай Астанаев. Мумкин ки ҳамун қавми лут айку, мисол, духтарора барои худаш меёра мерақсонад, бачаҳо ҳам барои худаш меёра мерақсонад. Мумкин ҳам касала дошта бошад, ҳам касали хай камтан груз нашав, агар мумкин голубой боша, охи барои худаш мумкин ягон таш бовар ки тамоми мардуме раққоса кардагиам. Ба худому як барнома дар барои рақс кардан раққоса кардам, тамоми мардум ё раққоса кардагиам. Тавсия дорӣ ба тамоми ҷавоно, ҳамин мардуме ки агар ма утра бишнаванд, бибинанд? Ака, ман мегӯм ку, ман ҳамин рӯзам гуфтам, бо такрорам шавам, мегӯм, ман як канал леви дорам, прикол мепартом, як прикол мепартом, 200 000. Гӯш кардам, ака. Ҳазор. Лекин ҳаминҷа як та мепартом ку, ҳамин 2-3 ҳазор, барои и барои фоидашон гап мезанам, 2-3 ҳазор тамошо мекунанд. Не ки як ахмақӣ ки урам айраҳ мебарорад, зиндагишам вайрон мекардагӣ чиз аст, 200 000 нафар тамошо мекунанд. Бибин, бародар, яъне чӣ тавсия дорӣ ҳамун ҷавонҳое ки имрӯз студент мешаванд ё студентана мераванд, дар пеши Раҳмонов мерақсанд? Оё дар шани ҷавонмардӣ, яъне чӣ ҳаст ҷавонмарда барои чӣ мегӯ? Дорӣ? Гуфтанӣ дорам, акай Астанаев. Мисол, ман гуфтум ку, мисол, студентҳоро ҳамихе амо акай ки мега ку, акай Ҳусен Ашуров мега ку, мега бута мега месоза, не ки дар асл мега мардума мега ки ба ин мега хароҷот кунен. Ҳамун ҷодугар маблаға барои худаш мегирад, не ки мега ки шумо барои бут хайр кунен, мега ку. Ҳамирам типа ҳамо айда немега ки мардум биё бирен, шумо дар пеш президент рақс кунен. Мега бачаҳо маршировка мерен, тамрин мекунен, мерен машқ мекунен. Мега агар бига ки дар пеши Раҳмонов мери, бачао духтар мерақсем, мега, мисол, маълума ки мардум розӣ намешавад. Тарафи бача бугӯй, биё бирем дар оҷа рақс мекунем, бача намерава. Ира сразу ба дига, мисол, ба дига чӣ мефаҳмонада. Мисол, мерем, тамрин мекунем, маршировка мегузарем ба мардум ки мардум, мисол, мардум бесавод кардагиан, уже мардум ақлшон намегирад даида. Мисол, ман чӣ дурӯғ гумака, ман химам рафтагиам. Дигар инсонҳоро қабул кунем. Пайғоми шумо дар ҳамун ҷавонҳои худмон, дар ҳамун бачаҳои худмон ки, мисол гирем, дар ҳамин рақсҳо мераванд, ширкат мекунанд, яъне ё чора чӣ хеле эҳсос кунанд, чӣ пайғом дорӣ худа, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Яъне фарқ байни ҳам бачабозии Афғонистону бачабозии Раҳмонистон дар чӣ аст? Як пайғомта мегуфт. Агар дар Афғонистон бачабозӣ боша, агар мисол ҷо ошкор мегӯянд ки ҷа бачабозиае, не ки Раҳмонов дар пушти парда, дар пушти парда сохтагие, не ки дар рӯи мардум ира намега. А так бачабозие ки дар дуруни Тоҷикистон мешавад, ку ман ба хиёл мекардам, ки на дар Афғонистон мешавад, на дар ягон кишвари ҳамсояи мо. Як чиз дигара бубин, ки ҳамун бачабозӣ, ки дар Афғонистон мешавад, бачае ки мерақса, яъне дар ҷомеа ҳамчун мардак бигем ҳис намекунад дар ҷомеа. Баъзе аз маҷбурӣ, аз надоштани нон мераванд, мерақсанд. Баъд аз ӯ хичона дар ҷомеа ҳамчун мардак эҳсос намекунанд. Не ки бачаҳои мо мераванд, дар пеши Раҳмон мерақсанд, ку бо фахр мекунанд, ки дар пеши Эмомалӣ рақсидем. Барои рақс кардан фахр мекунанд. Ҳами акай Асраф, ман чи бигӯм, да ҳамин маршировкаи Ваҳдада, бовар ки, президент омадан за соли 2017 буд. Бовар ки, ҳамун рӯз, ҳамун рӯзи маршировка, ки президент бегаҳ омад, тамоми раҳ маҳкам. Як кӯдака мошин зада ҳам маршировка, соати 9-и шав буд. 9-и шавай, шумо представить кунед, акай Асраф, ки 9-и шав, соати 5 сар мешава ҳамунҷа стадион дар рақсу бозӣ то соати 10, 11 шавад. Тамоми фарзандои мардум, 5000, 5-6 ҳазор духтару бача соат 9, 10-и шавай дар стадион рақс кардисиянд. 9, 10-и шавай бо Раҳмонов задагии маст, бо гуфтан, ки день рождения дар ҷои меро мегузаронад дар стадион. Ҳамун рӯз ба фикрам, ки намедонам, гудак гум шид, нашид, як гудака мошин зада буд ҳамун рӯзи ҳамун маршировка. Раҳо полностью маҳкам, стадион полный окружение. Не ки гудака чихе мошин зада, даже на ба ҷавобгарӣ кашидагиан. Ҳамунҷа задани сразу корида бор кардан, тарафта. Пайғоми шумо дар ҷавоное, ки дар пеши Раҳмонов рақс мекунанд, чӣ гуфтанӣ дорем? Кӯтоҳтар, барои поён одам зиёд шид. Якта якта қабул кунам. Ман имрӯз гуфтам, якта якта қабул мекунам, то ин ки ман ами ҳар як инсона гапша бурида бурида алоҳида мемонам. Гуфтам, ку ваъда додагем барои ҳамон. Бародаро, бародаро, аз студенту хоҳиш мекунем, бародаро, ки биен ҳами номуса камтар бедор кунем, да номуса бедор кунед дар назди дигар миллатҳо. Мисол, сархам накунед, ака и қару 30 сол хумра сархам кардагем, ака, 30 сол. Бия камтар гуфти гапо, ки духа камтар бедор кунем, номуса камтар бедор кунем. Номус бедор шавад, дух худаш пайдо мешавад. Майли, ака, боқӣ дар паноҳи Худо бошед. Вақтона намегирем, ака Астанаев, саломат бошед. Дар канали бародар подписаться кунед. Бародар чӣ хеле ки обещать кардагай, дар каналаш мепартояд таърихҳои дигар давлатҳоро. Медоред, бародаро, гӯш мекунед. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед, акая. Худо нигаҳбонат, бародари азиз. Мо инами ята ята СС Ятимов. Ятимов. Салому алайкум, бародар Астанаев. Алайкум салом. Дар бораи раққосагарии Эмомалӣ гап занам. Дар бораи бачабозӣ. Дар бораи бачабозӣ. Хам Эмомалӣ худаш бачабозае, фаҳмиди? Ҳамун сардори давлатмон, ҳамун ба худаш ҳам туиш дар акай Муҳаммад Иқбол нишон дод. Ҳамуҷа ӯ дасти ӯ киртасозкунакша на ӯ фасон мекунаш, ку я урус будай дар гирдиш, дасти ҳамун она чӣ хел меқапа, ранги арӯсо меқапа дастша. Ҳам худаш бачабозае, фаҳмиди? Ӯ мужик доля уже дора, боя хеле любой чи дора, ама ҳамаи кайфи дунёро дагия, ғайри ҳам бачабозӣ. Ҳам бачабозиш ҳамуна дидестай. Инам хеле ма 100% бовар дорам, ки ҳам бардак бачабозае. Унам мусулмонае, ки ман бигӯм, ки мувофиқи дини ислом ин корҳоро намекунад. Охи ҳичи нестае, фаҳмиди? Ӯ ҳамун як дунё дора. Инам мардум мебара, бо он рақс мекунанд дар пешаш. Ҳамин бародаро даъват мекунам, ки нарен, рақс накунен дар пеши ҳамун, короче. Инҷа як бародар дар ман навиштааст, ки агар ки бачаҳо нараванд, яъне ки падару модарошонро угрожать мекунанд, вақте ча угрожать мекунанд, ки аз донишгоҳ, аз дигар ҷо хориҷ кардан. Яъне ки манам дар сараш ҳаминро гуфта гузаштам, ки дар Афғонистон ку барои бозӣ ку пул метаҳанд, дар Тоҷикистон угрожать карда мебаранд, мерақсонанд. Охи гӯш кунен, ҳами ҳам Тоҷикистон да бихонӣ, нахонӣ, ҳарчи агар бихонӣ ҳам Россия меравӣ, нахонӣ ҳам Россия меравӣ. Мисол, чихе бугум, агар бигӯям, ки мо барои вазифагирӣ мехонем, ҳам вазифара бехондан мегирӣ, сума доллара мети, пра бе диплому вазифа доранд. Ҳамо Эмомалӣ худаш диплом надорад. Ин ҳами нарен, ба ҳами сиртон мекунанд, бугӯ сирм ки хатм биза. Ҳама агар хатм биза, ҳамара хат мезана, охи ҳеҷ кара хат намезана, агар ҳама як гапа боша. Марди мо бояд як гапа боша. Бибин, бародар, аз нигоҳи шумо ҳамин бачара дар пеши як инсон рақсидан, яъне чӣ хел мефаҳмед? Ҳамин дар номуси йигитӣ чӣ хел аст? Мисол, ҳамин як инсон кайф кунад, ту барои кайфи ӯ як мард бихеза, бирақса. И дар шаъну шарафи мужикӣ туғрӣ намегирам. Моро нодуруст тарбия кардагиянд. Ҳами хушомадгӯиву дасто пеши бара акагӯиву нами чорзону мезананд. Мардим моро фиреб кардагиянд. Кӯдакимона хеле ина мебаранд, хушомадгӯи Эмомалӣ, хушомадгӯи и хеле бояд набоша. Айби шарма мардакда, асо на танҳо мардакда, занакдам айба. Чӣ хеле духтари ту, фарзанди ман меравад, дар пеши Эмомалӣ дастоша пеши бар мекунад? Мисол, чи ӯ, чӣ хел бугум, и як даюсия. А як тараф ман хар накунам, мисол, хеш табори мо ҳам ҳастанд, хеле мераванд. Хай, ҳами ҳамамон, и гап ба ҳама тааллуқ дорад. Даюсия, ба худо, айба эй, бовар мекунед. Баъд бо ҳамун бача фахр мекунад, ки мегӯям, мо ҳам рақсидест табдун, ҳами Эмомалӣ ба ҳам пеш мега, агар ки ҳами 50 метр ус гузашта бошад ку, мега, ҳами як метр ай пешим гузашт, мега, бо наздикш мекунад, 49 метри дигаша мепартоя, бо мегӯям, ку як метр ай пешим гузашт ку, мо ҳам тай замин бардошта рақсидест табдум. Хай, бибинда, рақс аст. Рақс да як, бигем, ки хурсандии додарат, акат, хоҳарат, ҷиянат ҳаст. Мисол гирем, уҷа ҳамо от души барои хурсандии оилат я мерақсӣ, на ин ки барои хурсандии як инсон, кайфи як инсон 3 моҳ бирай дар стадион репетитсия кунӣ, баъд бо биё як рӯз дар пеши ӯ бирақсӣ, ки то ки ӯ ҳаловат бара. Инсон дар вақти мерақса худаш ҳаловат мебарад, ки дар тӯи хоҳаршай, апашай, додаршай, ҷияншай, акашай, додаршай, мисол гирем, аммашай, холашай, тӯи худтай, худат я ҳаловат мебарӣ, мерақсӣ, ӯро барои худат мерақсӣ. Яъне ки рақс аст барои худи инсон аст ва рақс аст барои бегона, мисли ки як раққосаро файрод мекунӣ, пулуш метӣ, дар тӯит мерақсад. Гӯш, астана фиҷаи хела ки и одамора ина ман худ, масалан, синфи як будем ё ки се будем, амтаи гудак будем, мора барои барои Эмомалира байрақҳоро тари-тари меларзонем ку, ва Эмомалӣ авҷа мегзарад ба мошиниш, мо ҳамчун хурсанд мешудем, ки а Эмомалӣ гузашт. Барои чӣ? Ба ақли мо ҳаминра ҷо карда буданд, ки Эмомалӣ подшоҳ, фаҳмиди? Худи и хеле, чӣ хел бугум, як одаме ҳаста, ки ғайриоддия. Мо ҳамчун хел фикр мекунем. Оз ина ма Эмомалиш мегум, на ҷаноби олиш мегум, на Эмомалӣ Раҳмон, ба Эмомалӣ ай. Ҳамун мужикаам намефаҳманд, ҳамун талабое, ки ози ҳамин корро мекунанд, ҳамун ҳам як дар гӯши фил хованд, бигем, мешавад, намефаҳманд. Оли рӯзе мешавад, ки и Эмомалӣ одаме ҳаста, ки дар кунаш ба шата мезаданд. Ҳамун мужикои намун Ғафурсидое, намун Файзалӣ, намун бобои Санга, нами ин ҳам таҷовузш мекунанд. Агар акун мужикои хеле кунтӣ набуданд, дар вақт хича бачабозӣ кардагӣ ҳастанд, ки имрӯз миллат ҳам хел карда. Аҷабе нест. Мисол, мумкин ҳам бобои Санга гафорида боша я тамбаш карда боша ягон командири дигара. И эҳтимол дур нест. Он мужико лабой кор мекунанд ира. Ма и ҳамаира медонам, ки метарсанд. Охи, ина бигирид, чӣ хел бугум, ма на и бояд одам нанг бидонад. Дар пеш як кунтӣ мехезӣ, ту рақс мекунӣ, ё ки умуман дар пеши лабои кас бояд рақс накунӣ ку, касе боша набоша, дар пеши мужик рақс намекунад. Мисол гирем, ози ман гуфтам, ки мисол, тӯи хит аст, тӯи додарт аст, ака, яъне рақс ҳаст, инсон барои худаш мекунад, чисто от души хурсандӣ мекунад. Бале, дадбани оила, пӯй, ҷура, ёру ҷура да. Як рафиқт аст, як додар, як инсоне аст, ки барот наздик аст, ва ту маъракаи ӯ да мерай, тӯи ӯ да, ӯ рақса ту барои худат мекунӣ. Ҳамин меҷ гуфти, ҳамн гапо меҷунбониш, ки барои ҳамун дӯстат, акат, додарат, хоҳарат, барои худат аст. Не ки, аммо дар пеши як марди бегона, як Эмомалӣ, ту ҳар ӯ ҳар сафар кунад, ту бояд бирай бирақси, ӯ хушҳол боша ай рақси ту. Ҳамин фарқ байни инами рақсу фарқ байни инам рақси Афғонистон, бачабозӣ, чӣ ҳаст аз нигоҳи худат? Яъне ягон фарқ надора, фаҳмиди? Ягон фарқ. Ҳама қашра як зинаи дига монда, як қадами дига монда, ки баран тамбаш кунам, мисол, баран ҳам корш кунам, ҳам бача ҳам дар пеш. Мо метавонем, ки ҳамира номша бачабозӣ монем? Мешавад. Гуфтесам ку, барои бачабозӣ як қадами дига. Мисол, ҳам Эмомалӣ ҳам ҳам чанбе бина, мега, ки ҳамира борш кунем, мошинда биёренш, ҳеҷ мебаранд, мекунанш ягон. Уна духтаракора, уна гали лола да бурдан, духтарака таҷовуз кан ку, бачарам бурдан жида карада. Барои Эмомалӣ ҳам борш ка, мега, барш не хушрӯ буда, хеле итари чи фасон дошта, мегиранд, мебаранш, тамом. Ҳеҷ ка аҷабе нест. Дар ҳамин Афғонистонам на ҳамаи ҳамура бигем, ки таҷовуз мекунанд ҳаст. Танҳо дар уҷа ҳамин бачабозӣ, яъне ки рақсидани бача ҳаст. Яъне ки бача таҷовуз нест дар уҷа, бача бозӣ, яъне бача бозӣ мекунад. Фаҳмо, фаҳмо. Не ки иҷа мо метавонем ҳамин чизҳоро, ҳамин тамриное ки ба ном тамрин кардаги аст Эмомалӣ, мо ира номша бачабозӣ монем. Хай, оам хеле гуфтасам, ку ба як наве ҳам мера, ҳава ча рақс мекунӣ дар пеши Эмомалӣ, шоҳ мея, ту мисол малика нести, ту ягон раққосаё вақт дар почоҳо мера, рақс мекунанд дар пешашон духтаракҳои хушрӯ. Ҳамин бачаҳо ҳам ҳамтари шидагиян, дар категория ҳам медура, бачабозӣ мешава. Мисол, пеши шоҳ барои хушҳол кардани шоҳ бачаҳо рақс мекунанд, хел гап аста. Не, ҳамо аз азал агар бинӣ, духтаро рақс мекарданд дар пеши шоҳо, бача не охи. Не, азал бачаҳо рақс кестайдам. Имрӯз бачаҳо рақс кестанд, барои ки Эмомалӣ худаш бачабоз, мефоҳаш ки бачаҳо дар пеш рақс кунанд. Значит, мо ира номша метавонем ки бачабозӣ монем, на ин ки тамрин. Бача гӯш, ами Эмомалӣ худаш бисексуал ай, фаҳмидӣ? Барам кам бачаам духтар дар пеш рақс мекунанд. Ӯ почоҳо ки ҳами як ҷинс доштанд, мужики нормальный будан, хай, духтаро рақс мекунанд чин дар пешшон. И ҳам ҳардуша мекунанд, ҳардуш рақс мекунанд дар пеш. Инам хеле гапай бачабозӣ ай, рост мегӯӣ, бачабозӣ. Не ки бародарои мо дарак надоранд ай чизо, хи ин ҳама мегӯем ки хай, бифаҳманд, ба худо, бародаро. Имрӯз хусусан ман ҳамин барномаро ташкил кардагим, ҳамин мавзӯъро гирифтагим, сабабш ҳам ҳамин буд, ки мо ҳамира мардуми мо намефаҳманд, ба як номи тамрин бачабозӣ анҷом дода истодаанд. Ҳамира мо як рӯшан кунем. Барои ҳамин гуфтам, як одам, як одам қабул мекунам, мебарам, ира номша бачабозӣ як, бачабозӣ ду, бачабозӣ се мепартом, то ки мардум алоҳида алоҳида, кӯтоҳ кӯтоҳ фикри назари худи шуморо, фикри назари якм биромадаги бародара ва баъдан мебиромадаги бародарора, фикри назарша ҳамин ҷавоно як бор бибинанд, бишнаванд, як бор, як бор фикр кунанд, ки ҳамин чиз тамрин аст ё бачабозӣ. Ин ҳаму Эмомалӣ ҳами одаморо хеле раққосоро нағз мебинам, нау генерало раққосанд, нау кияй, наи Фато Саида кияй, нау атай Шорух дар пеши зоро рақс мекунад. Ин ҳами ҳама ҳами ӯ Эмомалӣ ҳам хеле чизо мефораш, фаҳмидӣ? Охи, кали Фато дар асл бигем ки чизи рақс халос кардагӣ аст. Консерватория ох, медонам. Консерваторияи рақс халос кардагӣ аст. И кали Фато бигем ки раққоса буд солҳои пеш. Ман ӯ вақто ёд надорам, хурд будагӣ ҳастам. Ина дар ҳамун кадом туёи қишлоқҳои мода омадагӣ будааст. Ин ҳамчун як раққоса дар ҳамун замон, мисли ҳоли ҳамира видеоҳош ҳам ҳаст. Ҳамира ман ҳамира қишлоқҳоли ман кӯшиш мекунам, ки кадом туйда буд, ҳамун навора пайдо кунем. Ҷавонии кали Фато мисли духтар хича решоша чаппа трошида, косметика карда, он чизе ки дар Афғонистон мебинем, стили духтар, киртаи рақсии духтар пӯшида рақс кардагӣ аст. Дар қишлоқи мо омадагӣ, нами туйда нами кора кардагӣ аст нами кали Фато дар ҳаму вақтҳои чиш пеш бигем, ӯ вақто ки мо хурд будагим. Не ки ман ҳами туя наворша меёвам, иншолло, худо хоҳа, баъд аз ӯ мепартоем, ки ина мегем, ина кали Фато. Эмомалӣ як чиз дигар мегӯм. Касабаш чӣ буд? Ами Эмомалӣ, короче, Эмомалӣ ай мужикои настоящий нафрат дорад. Нами ай нами ришакиё, нами ришаки пишаки ҳамара шу мебинад ку, намиёра баром қа шу мебинад, ки ё мужикои настоящий, нау Мирзо Ҷагаво, нами Саид Аблоин рӯ, ё настоящий мужикои нами мужик будан, баром қа ёра шу мебинад, барое ки ё и мужикои аслӣ ина бобои санга ки файза ёра и хеле одамора тез хафаш мекунанд, фаҳмиди? Хеле одамо дар бариам хеле мужикои настоящий тез қар мекунанд, занак ори арсовори хеле чӣ мешавад, баром қа ёра шу мебинад, баром қа раққосора фақат дар гириш ҷамъ мекунад. Фато Саид масалан чи доими хеле абиди чӣ намекунад, он гап чи ё ки генералу дигар раққосо ҳам чӣ хелиш мефоранд, ҳамун хел гап мезананд, чӣ хелиш мефоранд, ба таби дили худаш мекунанд. Бароям қаи мужико фақат нам хеле одаморо дар гириш ҷамъ мекунад худаш, барои ки ҳамтари занакчае. Бародар, пайғоми худ дар ҷавонҳо, студентҳо, инсонҳое ки дар ҳамин бачабозиҳо ширкат мекунанд. Охи, хай, бародаро, гуфтесам ку, бисёр шаҳид чизо бисёр хай, тоҷикистон одаме ки мисол чиян, ҷавон, мисол чия дарак надоранд, баъд дер мефаҳманд, ки бифаҳмем, бародаро, ки ям хеле и бачабозӣ натурия. Мисол, ту мера рақс мекунӣ, номус ора, номус нанги тира мисол чӣ мекунад, доғдор мекунад, фаҳмидӣ? Дар гузашта фикр мекунӣ, изо мекаша, хеле зиқ меша. Ина ман гуфтам ки ман дар синфи се будам, ду будам, ҳам байрақ хеле хеле меҷунбонам, ҳам ба ёд мезанам, мегӯм, мо чӣ қадр беақл будазем, ки барои Эмомалӣ, барое ки мегзара дарани мошин, дастша хеле чӣ мекуна, Мора бо байрақа мерафтем, байрақа чӣ мекунем? И айби шармай, медонам, маҷбур мекунанд, угрожать мекунанд. Гуфтесам, ку дар Тоҷикистон чӣ бихонӣ, чӣ нахонӣ, ам мехонӣ, 1000 сум ойликат метаҳанд, медиздӣ, мебаранд, тӯҳматат мекунанд, тирмат мекунанд. Одами вазифагир бе диплом меравад, чӣ мекунад? Ҳамун вазифара мегирад. Як гапа бишен, угрожать тон мекунам, биге намерем, чӣ кор мекунӣ? Биге мекушим, мепароним, намерам. Всё, давай, ман рақс намекунам. Бур баран, ҳамҷа банданат, рақс накунам, ҳамҷа бестар намекунам, бугӯ. Инам қагапа ягон намекушанад, ҳеҷ кара намепаронанд, просто сахтдан будан дар кора. Да, ами натури қад нам милесо гавз, ӯ милесо чун меринан, ам натури биқа бигавза, калаву пӯст бишав. Ин ами хеле ба гардан нагиран ами чиза. Эй, аба, шумо мужик ен, духтаро бахту хоҳаромуна, апомуна. Як чиз дигара шумо дам бугум, бародар. Бибин, дар Афғонистон ҳамун инсонҳое, ки рақс мекунанд, ба аксараш аз маҷбурӣ, аз надоштани пул, яъне ки ба ҳамин кор мераванд, даст мезананд, то ки оилашона бихӯронанд. Ҳамин хел ҳолатҳо аст, яъне инсонҳои маҷбур мераванд уҷа, ҳамин корро мекунанд. Баъд дар кӯча хечи ҳамчун мард эҳсос намекунанд. Мисол гирем, всё равно дар хиҷолат ояндааш, бигем, ки бисёр чизи пас қати тамом мешава оқибаташ. Дар Тоҷикистон аммо рақс мекунанд, боз фахр мекунанд, ки ман дар пеши Эмомалӣ рақс кардам. Иам чия гуфтесам, ку аями мо да як гапае, ки нами дастовона пеши бар акам мегем, и ҳурмат ки калонтараи тари тари иаяму ай моро фақат фиреб мекунад. Ами ғоз поза меёранд дар тори сармон, мега калонай, ту бояд ира ҳурмат кунӣ, агар не ғоза хидашохи. Ами Эмомалӣ як кунтии қадира мора бига бобои Сангака ҳурмат ки, Саид Аблои Нурира ҳурмат. Ин мужик ора мо ҳурмат кунем, мекунем. Охи як ями Эмомалиро бояд ча дар кунж баштан, бобои Сангак мезаинам, и Файзали ёра ами таҷовузш ҳар корш мекунанд, иро овардаям, мега ҳурмат ка. Ами бояд одаме, ки мо ҳурматш бикунем, достойный бошад, да мужик бошад, на хеле генерал, ина хеле чихе бугум, ина Мирзоҷага қалан, ин ами одамое, ки ами автомат ба даст, ами настоящий ҷанговарои гарани. Ина Афғонистон генералоша бинед, мужик ои ёш ёшан. Он авора ҳурмат кунӣ, ку мешава бахто, ина бугӯй: «Ака, хуш омадӣ, хушо». Ина хеле кунӣ, мешава, барое ки қобили ҳурматан, ақл доранд. Ё ақл надоранд. Ин ами Эмомалӣ худаш як бачабози чия, мо чӣ хел ҳурматш мекунем? Бародар, як бор калотона фикр, як кор бифармонед. Ами акай Муҳаммад ҳар рӯз ами чизоро ина мега, ки ами Эмомалӣ хеле уна настоящий мебуранд, нишонтон мета. Бо она гуфт, ки бас худаш буромад, гуфт, ки шумо, короче, ғозе намад, ба сиёсат кор нагирен, ман чӣ кори форам мекунам. На, хеле гап шама манера дошт, гапзагира фалон мекунам, гуфт намҷа. Чӣ хел мо амира ҳурмат кунем? Кия худаш айдоли ай мо жид кестай. Саломат бошед. Ташаккур, бародар. Иншолло, ки боз дигар бародарро қабул мекунем. Ана бародар Садулло. Ҳамватанои азиз, поделить, лайк бигем, аёдто набуроя. Ин мавзӯъ хеле як мавзӯи муҳим аст. Хоб, ба ҳар ҳоли бародар Садулло, бигем, ки биромад. Хоб, и бародар революция и ислам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом, бародар революция. Бародари азиз, аз мавзӯъ бохабар ҳастен, такрор ҳоҷат надорад. О, бохабар ҳастум. Мо ҳама бохабар ин мақсад Эмомалӣ кия, чия. Ман як душмани Аллоҳ шумода гум ва мисол чанд сол пеш гузашта рафтагӣ, вай номаш Камал Ататюрк. Бародари азиз, бародар, бибин, мо имрӯза Камар Ататурк мавзӯъ надорем. Мавзӯи мо дар бораи рақсидани бачаҳо дар пеши Эмомалӣ, яъне ин ба бачабозӣ дохил мешава ё ки намешава? Ҳо, дохил мешава, албатта. Ну, ман Камал Ататуркам бачабоз буда, ду мақсад барои Бародар, бародар, Камал Ататурка мо як тараф мемонем. Мо имрӯза тари одамо зиёд ҳастанд, урам як тараф мемонем. Имрӯза цели мо фақат Эмомалӣ да гап мезанем, дигар ягон ҷои дига да не. О, нав Гитлер дав, Сталин, и чизо не, фақат Эмомалӣ. Ҳамин коре, ки Эмомалӣ мекунад, ба бачабозӣ дохил мешава? Яъне рақсидани бача дар пеши Эмомалӣ аз нигоҳи шумо чӣ ҳаст, бародар? Ҳамин да гап занед. Ин чиз, ака, ҳамин чиза, ки инсон вақте ки як зани номаҳрам наздик мешавад, як гуноҳ мекунад, баъд ҳамунҷо роҳат мегирад, баъд дуюмбора ва ӯ роҳат намегирад, бояд Дигар хел бояд бошад уда. Ду каса се каса кунад. Баъд баъде ки зан аз занҳо роҳат нагирифт, баъд бачаҳода мегузарад. Ӯ ҳама хел аллакай. Яъне ки Кӯдакота мегузарад баъд оста оста. И ҳеҷ гап нест, кӯдакота мегузарад баданана. Хуб, бародар, чӣ пайғом дорӣ ҳамун ҷавонҳое ки шояд фарзанди маву ту оянда бираванд бирақсанд, бачаҳо, додарои мову ту мерақсанд, яъне чӣ пайғом дорӣ? Ин чӣ ҳаст, э бародаро? Ин маршировка нест, ин як бачабозӣ ҳаст. Яъне ягон пайғом дорӣ гуфтани, бародар? Бояд мо як революсия кунем, ака. Хун мерад, ҷон мешад, фарқ надорад. Силоҳа даст мегирем, чӣ ки даст, чӣ ки бошад, ими хонада таварай, мисол гӯем, каланта, кетмона. Чӣ ки дар хона, чӣ ки бошем, дар Аллоҳ таваккал мебурем, Худо таваккал. Чиро Худованд ҳал мекунад. Ва дасту чӣ ки биёд, сабабаш биёд, бояд кунем омина. Ташаккур, бародари азиз. Ассалому алайкум раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом. То ки мо дигарро қабул кунем. Ана бародар додари Анвар. Салом алайкум. Додари Анвар. Мешнавед мора? Бале, мешнавам. Хуб, салом алайкум, аз мавзӯъ бохабар ҳастед? Ҳоҷият ба такрор дора ё не? Нафаҳмидам. Аз мавзӯъ бохабар ҳастен? Аз мавзӯъ бохабар. Я мавзӯи соз намемонем, хирака ҳастан. Кадом кадомишамонум? Аз нигоҳи худат куҷош носоз аст? Рақсидани бача дар пеши Эмомалӣ Раҳмон имрӯз додарои ма, фарзандои ма, фарзандои ту фардо, намедонам, фарзандои ака, додарат, апат, яъне фардо мераванд дар пеши Рустам ё ки дар пеши Сомон ё ки дар пеши наву набераи Эмомалӣ мерақса барои хушҳолии ҳамун инсонҳо. И куҷош безеб аст ҳамин мавзӯъра? Ки пеши раҳира бигирем бояд? Не, ира ҳеҷ кас инкор карда наметавонад. Ва ё дар чӣ дили ният доранд, мақсад чӣ мекунанд, ира дили нияти ва ёро ҳеҷ кас намедонад, ку айби ғази Худованд. Хоб, яъне чӣ дили ният дорад аз нигоҳи худат? Ба нигоҳи ман Худо худшон медонад, Худованд медонад ӯ чӣ дили ният доранд. Лекин боз инҷо С Ятимов биромад, мега вай и хела ва ӯ хела. Охи ту рафта дидай, дидай қатъи шиштай, дидай вай ҳам хелай. Худованд гуфтага ки то чашм қатъи надидӣ, меган, нагӯ ки мақсад ҳамин хелай. Аҳа. Ина мо чашм қатъи дидем, Эмомалӣ гуфт ки дар сиёсат дахолат накун. Мо чашм қатъи дидестем ки дар пеши Эмомалӣ бачаҳо мерақсанд. Мо чашм қатъи дидестем дар зимистон духтарора киртаи атласи остинкалта барои дилхушишон худшон телпак куртка пӯшидаги духтаро остинкалта дар дастошон падноси гил Эмомаливо ё ки намедонам дигарша пешвоз мегиранд. Ира мо ба чашмомон дидестем. Яъне ки ира дигар чӣ кор кунем бояд ира мо? Гап занем, ира пеши раша бигирем? Мақсад рақсидестиянам, рақсидести ягон кори безеб накардиян ку. Хоб, худат мерақсидӣ, бародар, дар пеши ҳамун Эмомалӣ? Худат мерақсидӣ? Худ мерақсам? Мегӯм, худат мерақсидӣ ё мерақсӣ, розӣ ҳастӣ бирақсӣ? Не, не, ира ира ҳамун худат агар дар Полша истода акай Астанаев нарақсӣ, мо хеле мо раққоса нестем. Не, охи ту тарафдор ҳастӣ ки ту тарафдор ҳастӣ ки дар пеши Эмомалӣ рақсидан, яъне дуруст аст, ҳеҷ гап надорад. Ба ҳамин савола дар худат додестем, худат розӣ ҳастӣ ки бирақсӣ дар пеши? Охи ман чӣ бирақсам? Ман ғариби, як ғарибе ки почаканда дар ғарибиим кор мекунам. Ман просто ҳамин гуфтестам ки мақсад ҳамун мардака, ҳамун ҳеҷ кас намедонад ҳамун мардак чӣ кора. Як одам гуфта будам, не ки ҳамин барои худат як одами дигарро қабул мекунам. Парвиз Муҳоҷир, бародар, иам муҳоҷир будааст, ишам муҳоҷир. Бародар Парвиз Муҳоҷир, яъне ки худат қатъиян бародар гап зад, барои бародар нафаҳмидеста. Тоҷикиро намефаҳмад. Шояд забонира мефаҳми, яке гуфта намешавад. Ягон ки агар қатъиян бародар гап заданӣ бошад, як дақиқа, ягон бародар қатъиян бародар гап заданӣ боша, одамое ки дар студияен, шуморо ҳеҷ ка намебинад, беғарз аз ман. Камератонро ҳуй кунен, дасттонро бардорен, ман шуморо қабул кунам, то ки қатъӣ суҳбат кунем. Шумо мана ҳуй кине? Не, тамом, тамом. Боз як дақиқа, Парвиз, Парвиз бародар, қатъи бародар суҳбат мекунӣ? Ҳо, гӯш кунед. Ана халқи Тоҷикистон худаш нағз мебина праздника, рақси бозӣ. Дили нияти шумоам ки ҳаром ки аст, сразу ай дили ниятун гап мезанед. А аймо ҳаромай? Ту худат бинид, каҷала касали. Як дақиқа, майли. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ё там гира башувак там. Якта, оли бес. О, камтарак дам. Парвиз муҳоҷир, як дақиқа бес. Парвизҷон, Парвиз муҳоҷир ардад як бор. Парвизҷон, хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ? Эй дар Парвиз. Шугр, шугр, гӯш кунед як дақиқа. Не, аки бес, аки тамом. Парвиз, худат медонӣ. Парвиз, мо шуморо аки фаҳмидем, аки биё мутам иҷозат мо гап занем. Бародар, додари Анвар, умедворам шумо хуб бошед, иншоалло. Бародар Астанаев, чо мавзӯи хуб мондай. Бача гили гилинай, рақсидано ширинай. Рақсҳои зебо дора, Эмомалӣ бубина. Э, беҳтарин мавзӯъ, хуш ба ҳолат, бовар ки хуш ба ҳолат. Ана бародар Астанаев, бовар кунӣ, и ҷавонора ай тарафи мактаб ягон ҷо экскурсия бояд мебурданд, ки медиданд, ки инаи фирмаи чорводориай, инаи заводи арматурбурория, инаи заводи мақсад дорубурория, ягон фарматсевта, ягон чиай, хая корҳоеро, истеъдоди мардума, ҷавонора ҷалб мекарданд ба ҳамун соҳаҳо. Бародари азиз, не ки мутаассифона имрӯз мо мебинем, ки ин чизо дар Тоҷикистон нестанд. Баъд чӣ кор мекунанд? Ҷавонора бача гили гилина, рақсидано ширина гуфта рӯи бутилтуне. Бародари азиз, не, гап дар сари ин намерава, ки иҷа ҳаромӣ ҳалолӣ, гап дар ин намерава, ки худат барои мисол, бародар Парвизҷон, дар ҳамин маршировкаҳо тилтундагӣ ҳастӣ? Гирон, овози ман меяд? Хурсандӣ мекунем, рақс мекунем, бай мегем, шумо ҳамҷо бусӯзен, на ки Астанаев, ту бинид каҷ вич пити. Биё, аки хел на, аки дар мавзӯъ гап занем. Ту бинид каҷай, ваят каҷай, инат каҷай, ё аки чӣ хирбат надро. Бародарҷон, дар мавзӯъ гап мезанем. Худат, бародарҷон, хундагӣ ҳастӣ? Ягон мактаби олӣ тамом кардагӣ ҳастӣ, Парвизҷон? Муҳоҷирам, инамҷа 100% настрино инамҷа. Сад настрино, 100% пугои кор вегай хуна, пугои кор вегай хуна, ранг хари корш мекунам, пугои вегай меоранаш, ҳамон хел беҳтарин е, бародар. Туш ба ҳолат ҳардуш ба моро ватанай. Ватанай, бале, о, шукрона бояд кард, мо гап надорем дар ҳамин мавзӯе, ки мегӯм, ки барои мисол намешавад, ки бараншуд ягон ана корхонаҳоро нишоншуд, саёҳатшу баран, ягон ҷо сайршу, сайршу баран, сайршу баран, сайри барон. Оддӣ, оддӣ, ман ҳами шумо як хоҳиш дорум: ҳами Астанаев кунша экспертиза кунад қати Иқбол. Не, не, бародар, гӯш кун, агар нашиде мардак гуре хел набиё. Бародара бобур, нашида мавзӯъ, да мавзӯъ ҷура дохил намешава ва бародар додари Анвар гап мезанем. Парвиз, Парвиз, мара гӯш ка, додарам, гӯш ка, гӯш ка, додар. Гап зан. Агар гуфти ҳам гапу тариф бигирем ку. Агар бигем, ки камера равӣ ку. Як дақиқа, камера таҳвӣ мекунем, ки дар ихтиёрта. Агар ба программа бигирем ку, программот месӯза. Барои ҳамо мо хита таҳқир накардем, мо хита ягон гап нагуфтем, мо нагуфтем. Мардаки, мардаки. Ё ки сафеди, ё ки дигар ҷури. Ӯ мардаким, агар биёй дар пешам, баъд ай пеш нишон метавам чанд қадар ай мардаким. Барои ҳамо гуфта истодам. Кунта экспертиза ка биёр, дар пеш халқ нишон. Бародар Парвиз, гӯш кун, ай нигоҳи шумо. Парвиз, ай нигоҳи шумо, ҳамин мардума ана тилтунданӣ баранд ҷавононро хуба, ё ки ягон сайри ягон фарматсевт, барон то дорубурорӣ бараншон, нишоншо кунанд, ки иҷа инаҷа биган ана қолинбофия? Ҳами ба фикри худат кадмиш хуба, тилтунданӣ ё ки мақсад қолинбофӣ, зиякдӯзӣ? Ба фикри ман, ҳам уш, ҳам хирсандӣ, праздникҳо, праздникҳоро ку шумо дида уже, чӣ хел бигӯм, дурутон сияҳай. Э, барои мисол, нами худат муҳоҷири, ё муҳоҷири, Чанд хашида дам ҳуҷратӣ? Ман ҳар 6 моҳ пас мерам, миём, иҷам ватанай ба мара уҷам. Кай рақсида будӣ охирон бор? Кай рақс кардӣ дар пеши Кай хурсандӣ кардӣ, рақсида? Дар любой праздник мо ҳама вақт тайёрем, ки сарҷам. Хуш ба ҳолат. Майли, мо ҳеч намегем, бутилтун дар оянда бутилтун, бародари азиз. Ҳеч даё банаврода бинид каҷ билати изона мекаши, ти хесе мардума фитна бикаси. Парвизҷон, Парвиз, дар шахсияти мардак нараста мавзӯъ. Охи, шумо шахсияти чӣ дорен? Шумо на ватан дорен, на Раққоса мемонам, ҳозир ном таълиш мекунам, раққоса мемонам. Раққоса, гӯш кун, ҳамин дар шаъни шарафи мардак стоит ай, ки дар пеши як гурӯҳ мардакҳо бирақса? Бирақса. Яъне фарқ дар байни ҳамун бачабозии Афғонистон ва бачабозии Тоҷикистон чи аст? Ту қабул дорӣ бачабозира? Мега ку ҳар кас. Бачабозира қабул дорӣ? Бачабозира қабул дорӣ? Не, ман ҳами якмура шумо фаҳмисам ки Дорӣ ки ту бачабозира ё не? Ман гуфтасам ку, ман аз шумо фаҳмидагим ки. Пас дар пеши Раҳмонов рақсиданат и чи аст? Инаҷа инай бародар аст. Як савол: чӣ ба виш пичидаги худа қатъи Иқбол ҳар дод? Э, Парвиз, пеши Э, паданалат, э, ҳаром, э, ҳаромзод, э, хаб ки чӣ гуфтасти ту? Басай хаки, э, сиршон ку, аввалан салом алейкум омада, баъдан ходими халқ мегӯ. Охи, ҳазрат там ака Санаев номи мавзӯъ та бояд дига мемонд якмуш. Ина диди, охи, чи ба чӣ ҳол омад? Не, мавзӯъ чи мавзӯъ хуба, бародар? Гиҷош мавзӯъ хуба? Трам ранг ами трам, бародар, ами мақсад чӣ мефаҳмам, намедонам. Охи, мавзӯъ гиҷош хуба? Ягон ҷой мавзӯъ хуб нест, бародар. Як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, барое ки талпаши дуҷе ҳама гап мезана навбат қатӣ. Як дақиқа, Парвиз бародар, Парвиз. Ҳасанаев. Мегуфтам, бачабозиро худат қабул дорӣ? Ман гуфтасам ку, бачабозиро ҳами туву Иқбол фаҳмидагим, ҳами фақат дар тема ҳами ҳарди шумо. Ман гуфта истодам, ки ту ҳамин чиза қабул дорӣ, бачабозиро? Парвиз, месира овозиш гум шидӣ, иш нашид, дигариша биёрам иҷа. Додари Анвар. Додари Анвар. Додари Анвар, салом алейкум, умедворам хуб бошӣ, иншоалло. Парвиз овозиш гум. Хубем, хубем, ака. Бародар, додари Анвар, худат қабул дорӣ бачабозира? Бо ҳами гапта гап мезанӣ, Астанаев. Ҳами мавзӯътон намешавад. Худат қабул дорӣ бача? Ман қабул надорам, ман мусулмонам. Чи ман қабул надорам? Ман мусулмонам, чӣ қабул дорам ман? Яъне ҳамин бачабозӣ гуфта худат чӣ намефаҳмед? Маънои ҳам бачабозӣ буган дар тасаввуру чӣ меояд, дар кала чӣ меояд? Шарт нест, Астанаев, повторить кунам та ҳамҷа ман тра як соат чи. Не, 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 бародар. Вақте мегам бачабозӣ, худат чӣ тасаввурот меояд, сарат чӣ меояд? Фикр мекунам, ҳам рақси бача дар пеши мардум ки бозӣ мекунад, ё не? Не, ҳамин бародарам мехоҳам фаҳмам, ки вақте ҳамин дар бачабозӣ гуфтӣ, дар тасаввури ҳамин чӣ меояд? Чӣ меояд, бародар, дар тасаввурот бачабозӣ гуфтанда? Ҳамун бача. Ана бачабозӣ мекуна, зол бегӯш, ки бача бозӣ мекуна, мега, ҷомаш дарозӣ мекуна, ҷомаша калта кунем, мега, юбкаш кунем, баъд хушрӯтар бозӣ мекуна. Қадаш бозӣ мекуна, ва қадаш бозӣ мекуна. Ин бачабозиро фаҳмиди чия? Ё яъне ки мардак метилтуна. Бача бозӣ мекуна. Заиф аст, мақсад ман гап зада натунистем қатишмо. Хоб, бифармо. Ами суруда шинавидагӣ: бача бозӣ мекуна, ҷомаш дарозӣ мекуна, ҷомаша калта кардем, ранги юбкаш кардем. Бо қадаш бозӣ мекуна. Не, хушрӯтар дига памех наметада поён. Чӣ фикр дорӣ худат? Одил бародар, таҳқир накард. Э, чӣ гуфтам, бародар азиз? Нагуфтам ягон чӣ ку. Бача бозӣ мекунад, ҷумъаш дарозӣ мекунад, ҷумъаша калта кунад, бо қадаш бозӣ мекунад. Ҳамин хел гуфтем, ягон чига нагуфтем, бародар. Хай, додар Анвар, худи қабул дорам ҳамин рақсе ки мебаранд бачаҳоро, бечораро мебаранд, ҳамҷа Астанаев бозӣ мекунанд. Айсар. Дар Полша. Додари Анвар, бародарам, гӯш ка, та интернетат заиф ай, ба фикрам дар ҷо ҳастӣ. Як бор айсар попробить ки бидро, иншолло ки бо чӣ кор мекунем, суҳбат мекунем. Хуб, бобои Одилҷон, фикр кунам худат ма якта якта ози қабул кардесам, поён да мести. Ами додари Анвари омадан, қабулат мекунам, қатъиашон суҳбат мекунем. Мазш, агар чӣ бошам, ман мебурам, аслан суҳбата давом ки, иншоалло. Не, не, худат ам поён да хел бести, тамошо карда омад, бо қабулат мекунам, қатъиё суҳбат мекунем. Ман якта якта барои ира брида брида монданием да, алоҳида алоҳида. Гап. Барои амо ана. Хуб, AMG, Мерс AMG, салом алейкум. Мерс AMG, Айбалит. Салом алейкум, Акмал Астанаев, шумо нағзин, хубен? Ва алейкум салом, ташаккур, умедворам ки шумо ҳам нағзу хуб бошед. Ташаккур, ташаккур, саломат бошен. Акмал, Акмал Астанаев шумо? Бале. Ман Акбар ҳастам, бародар, аз ноҳияи Ёвон. Дар ҳамин мавзӯи шумо мехостем як камтар вай кунем, суҳбат кунем. Умуман, суҳбати шуморо гӯш кардем, як фикр кардем, ки ай ҳамин доираи фарҳанг, маданият хеле дур ҳастем да. Ин рақс гуфта, рақс гуфта маънои масал бачабозиро надорад. Имрӯз фарҳанг аст, балет мисол мебирояд, дар балет тов мета, исм мета, миёна диққат мекуна, ин маънои он неста ки сол фардо ӯ меравам хел кор мекунада. Як чиза фарҳанг мегӯянд, як чиза расм мегӯянд, як чиза одат мегӯянд, хел аста. Ба ҳамин хотир оварда ира дар бачабозӣ дохил кардани як рақса. Барои рақс кардан ҳар нафар масъулият дорад. Ман мисол наметавонам ҳамун рақса, нафаре ҳаста ки шавқ дорад, рағбат дорад, вай бигзор рақс кунад, хурсандӣ кунад. Мо набояд зидди ҳамин чиз бибироем, ҳамин хел аста. Ин на мисол қонунҳои инсон. Биё, бародар, якду савол мекунам, иншоалло. Ҳамин бачабозӣ гуфта худат чира дар назар дорӣ, бародар? Ман бачабозӣ ҳамин ҷимои мард бо марда бачабозӣ мегӯям, ҳамин хел аст, ҳам кодексида. Баъди ин суруд чи аст? Мисол, бача бозӣ мекунад, ҷомаш дарозӣ мекунад, яъне бача бозӣ мекунад, ҷомаш дарозӣ мекунад, ҷомаша калта карди, хишрӯтар бозӣ мекунад. Яъне чира дар назар дорад? И ҳамо ҷимо ҷимо мега, ака, ба гуфти худи ҷимора гуфта истодааст. Не, охир. Чира мега? Пас чаро и мега ки бача бозӣ мекунад? Ман мегӯм, бача бозӣ чӣ ҳаст, ту мегӯӣ ҷимо ҳаст, ва мегӯм ки сурудшам ҳаст ира, ту мегӯӣ иш ҷимо нест. Бача, э бача, гӯш кун, бачабозӣ и дигар маъноро талаффуз мекунад, хел аста. Бачабозӣ, а бача бозӣ мекунад гуфтеса, бача дефи фосила бозӣ мекунад, и дигар маъно аллакай мегирад. Хоб, бибин, бародари азиз, яъне дар бачабозӣ дар фикри худат, яъне ки ҳамин ҷимо меояд. Яъне ки як саволи дигар дар инҷа ҳаст. Яъне ҳамин студентое ки худа дида истодӣ ва стадионҳоро пур карда бозӣ мекунанд, ҳамиҳо аз пеши хичон мераванд, дар пеши Эмомалӣ бозӣ мекунанд? Инҷа як масъала да, мисол, уҷа бозӣ намекунад, ӯ як ҳамин қисмати фарҳангӣ ё ки як мисол чӣ мегӯянд, фантазияе ки дорад худи режиссёр, ҳамонро намоиш метавонад. Уҷа бозӣ кардан нест, уҷа мисол намоиш як фантазия, даст мебардорад ё ки мисол доира мекунанд, давра мекунанд, ё кедман дадааст, ё ки тавақ дадааст, ё ки дитор дадааст. Кадаги ҳастӣ ҳамин корро? Ҳамин студент будӣ худат? Бале, ман студент будам. Яъне ҳамин чизоро гузаштагӣ ҳастӣ худат? Не, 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 ман гузаштагӣ нестам. Чӣ ба як инсоно тавсия додест ки бикунад? Нафаҳмидам. Худат накардаи корро ба як инсоно тавсия додест ки бикунад? Ихтиёр, бародар, ихтиёр дар дасти онҳо, хоҳам бикунанд, не ки. Дар ҳолати маҷбур, дар ҳолати маҷбур карда истодааст, нарай агар А экзамен меғалтӣ, зачёта намегирӣ, хориҷ мешавӣ. Хеле гап нест, бародар. Ин мисол якумаш кори ҷамъият. Як дақиқа аст, Санаев. Имрӯз мардум чӣ аниқ нест? Ки ҳаме угрожать намекунанд, хориҷ намекунанд, агар нарай. Хай, таҳдид барои асос шида наметавонад барои худ. Ҳаст ҳами чиз ё ки нест? Хайр, ки ман инро дақиқ гуфта наметавонам, бародар. Не, ҳаст ё ки нест? Ҳозир ту гуфтӣ нест, ҳамира бугӯ ки ҳаст ё ки нест? Неста, чӣ ман неста? Нест, таҳдид кардан нест, яъне маҷбур бировардан нест. Таҳдид неста. Бо ягон гуфтанӣ дорӣ, бародар? Мара хидмат додарам, додарма гуфтан ки мебирои на маршировка да, гуфт намебиром. Ӯ додари ма камкам хеле спортсмен ранги, хеле ММА, ПММА иштирок мекунад. Гуфт ки мебирои, гуфт намебиром ягон ҷода. Студент буд. Гуфт мебирои, гуфт ки ман задагим тирам ҳам Раҳмоновтам. Намебиром. Ман мардакам, раққоса нестам. Хориҷиш кардан институт. Гуфт ман мардакам, раққоса нестам. Бирем пулаки раққосаро биёрем, рақс кун, агар ӯ қад мефоратон. Хориҷ варзишгар бошад, мумкин ягон намоиши варзишӣ, ягон мисол намоиши варзишӣ не, хеле конкрет на, ӯ варзишиш дигар аст, ин институташ дигар ба. Институташ, ӯ варзиш алоҳида берун аз институт, худаш варзиш қатъи шавқ дошт, ҳам варзиш мекард. Ӯ институт дохил шуда буд. Неки аз тарафи институт гуфтанд ки мерай, нарафт, варзиш гуфт хориҷ карданд. Ҳамин мара баран ё як студенти дигара баран, мусаллам аст ки рақс кардан наметавонанд ё ки наметавонем. Ҳамин хел аста? Ёдат метавон. Ёдат метавон. Не умеешь, не умеешь, не умеешь, меган, учим, меган ку. Не можешь заставим, не умеешь, учим, меган. Мефаҳми, Амира? Худат Амира қабул дорӣ, бародар, яъне оянда агар фарзандат бирава дар пеши фарзандои Раҳмонов инамтари рақс куна, Раҳмонов бишина кайф куна. Қабул дорӣ, Амира? Акайра ихел тов натен ҷура. Худат розӣ ҳастӣ ки бачат бирава дар пеши Раҳмонов рақс куна? Раҳмонов ё ки Рустам ё Сомонӣ ё Сосонӣ авлодои Раҳмонов дар трон бишинанд, кайф кунанд, арақа зада, бачаи ту дар майдон бирақса дар пешошон. Қабул дорӣ, Амира худат? Гӯш кун мара, ака, ин масъалае аст ки ира рақс карда кайф кардан, ин мисол дили нията бад гирифтан, просто мисол рафта. Не, дили нияти бад не, дили нияти соф аст ки ӯ рақс кунанд ё кайф кунанд, бишинанд. Яъне ки Амира худат қабул дорӣ, бародар? Ҳамин гӯш ки ҷура, подшоҳ сояи худо дар рӯи замин аст. Ҳамин ҳамина ман шинавидам. Тура кӣ мега ин гапа? Кӣ гуфтага ин гапа? Ман ҳамира бобом шунавидагим, падарам. Дар киҷои Қуръон ҳамин омадаги аст ки подшоҳ сояи худо дар замин аст? Дар киҷош омадаги аст? Дар кадом ҳадис омадаги аст ҳамин чиз? И мисол ҳамира падар бобоём. Дар киҷои ҳадис Қуръон омадаги аст ки подшоҳ сояи худо ҳаст? Ака, ман ӯ хел нуқтаи назари динӣ ман баҳо дода наметавонам. Намедонӣ, кур куронам бобот чизе гуфта боша, имрӯз ба гуфтаи бобот зиндагӣ мекунӣ баъд. Ва ва ҳам бобом ки буд, падарам буд ки ман ҳамин рӯи дунё омадам. Ман чӣ ба ки ӯра пайравӣ аю накунам? Бобо дар пеши шоҳо рақс мекард? Гуфт ки рақс кардагӣ. Отат рақс мекард? Ака, ира гӯш ки, ира рақс кард. Гӯш кун мара. Э бача, бародар, рақс э бача, гӯш кун мара, рақса одаме ки ҳаст, масъул аст, ҷиддо аст, ҳама одам мекунад. Фаҳмидеста? Вақте ки рафта дар пеши ӯ одам ягон намоиша ё ягон плаката бардоштан дар кор ё ягон трюки варзиширо нишон додан дар кор, и ба фикрам ягон ҷой хатогӣ надорад. Бале, бародар, бибин, фақат фарҳанги моро як рақсша мегиранд, бигем, нишон метаҳанд, аммо фарҳанги мо сино дошт, фарҳанги мо адабиёт дошт, фарҳанги мо дигар чизо дошт. Мо фарҳанге доштем ки аз ҳамаи инаи давлатҳои аврупоӣ солҳои пеш мо пеш будем, балки имрӯз ҳамун қубурҳое ки ёфта истоданд, имрӯз ӯ чизое ки аз заминҳои мо меованд ки Ким кадом асрода сохтагӣ буданд, ки ов меовардан аз ким куҷо ба қубури бигем чӣ карда, лоиқати қубур карда. Яъне ки ин қадар мо пешравӣ доштем, мо иёра намеомӯзем аз фарҳангомону фақат ҳамин рақсша имрӯз гирифтагим. Ҳам хел аст. Гӯш ки, дуруст қайд кардед. Ҳамин асри нӯҳ даҳ дар тамоми миқёси замин, Осиёи Марказӣ, хусусан ҳамин давлати Сомониён яке аз давлати, мисол, мутамаддини ҷаҳонӣ буд. Ҳамин хел буд тамаддуне ки дар Мо дар бораи Сомонӣ гап намезанем, мо дар бораи Эмомалӣ гуфтестем, ки яъне ки мо ҳам қадар давлати пешрафта будем, имрӯз аз ҳамон қадар маданият, фарҳанг, як фарҳанга рақсша гирифтагим. Саломат бошӣ, бародари азиз, худо нигаҳбони худи шумо. Гуфтиам гапи дигарора мо ҳам қабул кунем, то ки фикр назари дигарора. Садулло, салом алейкум. Салому алейкум, овоз омадест? Бародар, қатӣ бисёр чанд қа гап занӣ, намефаҳмаи, ҳамун гапи бобош қатӣ омадест, бобош гуфтаги. Вазифа, вазифашон гапи хучонак чӣ кардан, вазифашон. Ҳазрат, овозм омадест охе? Бале, хуб, бародар, аз мавзӯъ бохабар ҳастӣ. Аз нигоҳи худат, бачабозие ки дар Афғонистон, яъне бачара мерақсонанд, ва бачабозие ки дар Тоҷикистон Эмомалӣ бачаҳоро мерақсонад, дар чи аст фарқ дар байниш, нигоҳи шумо? Аввалан, салому алейкум ба ҳама бинандагонат. Баъдан, бародар, мақсад мавзӯъҳо мемонди, пеш мавзӯъота мебинем. Оиди таҳсин буд, аҳсан буд, медиромадем, баромад мекардем, сухано мекардем, ду бор мақсад кардагем, бародар. Баъдан, мақсад, ту ходими халқ, яъне ки бояд ходими хизмат кунӣ. Ози хизмати ту маънос чия, ки бояд ту халқа бедор кунӣ. Ҳам хел аст, асанаи бародар? Бале. Баъд ту, мақсад, бародар, ози халқе ки хумо нав бедор шудесан, ту як лестница, ду лестница дастшо нагирифти, бировардӣ, як якбора мегӯй даҳум партоишон. Мақсад, я мавзӯи монде, я мавзӯе мондеси ту, бародар, я мавзӯе мондеси, ки мақсад ҳам бояд аз тарафи динӣ, ҳам аз тарафи, мақсад, ози политика мегӯянд, давлатӣ, мақсад, дида шавад. Баъд дидӣ, ки хай ҷанг шид, мақсади уже гарм шид, суҳбатҳо гарм шид, халқи химон бояд феъли безеб дорад, сразу ҳақорат да мегзарад, сразу бояд таҳқир кунӣ, як шахсои бузург да мезгарад, шахсои олимо да. Баъдан ина, мақсад, ман дар ин бора суҳбат намекунам, ман барои ҳамин сухан накардан даромадам. Баъдан гуфтанӣ, мақсад, мемонди сарлавҳаи ҳамин мавзӯъта, ки чӣ бояд кард, ки ба ҳамин маршировка набароем, я хе мемонди, мақсад, як чизи дига мемонди, беҳтарин буд, бародар. Як якбора гуфтасан, ку дилесинса, дилесинса, бародар, як якбора гуфтасан, ку ту дилесинса баровардӣ, мегӯй даҳум буроем, бародар. Бародар, бибин, ин мафкураи шумо аст, да, ин чизе ки фаҳмиши шумо аст, яъне Не, бародар, фаҳмиши ма, бахшиш, бахшиш, бародар, бародар, фаҳмиши ма дигара, ба фаҳмиши ту бояд, ба фаҳмиши и халқи хове, ки ту ходими халқ, номи худ, номи канал тамода, хидмати халқ, бояд ту майда майда, қадам ба қадам бояд халқ. Ҳамин оддитарин мафкура халқ дай туғра мегирад, ки диди, ки чӣ шид. Бародар, як дақиқа гӯш, ки ин чизе ҳаст, ки бояд мо ҷавононро ҳушдор кунем, ки шумо нарақсен, шумо мардаке. Шумо ҳушдор ки набуроям, рақс намешава, баро ҳушдор ки чӣ чикор кунем? Бародар, нафаҳмидасти, гӯш накардасти. Гӯш гӯш кардем, гӯш кардем, бародар, гап. Бародар, гӯш накардасти. Гап засан. Чизе ки чӣ кор кунем, ин аз нигоҳи худ ман бояд чӣ кор мекардам? Бародар, ту я мавзӯъ та бояд мемонди, ки чӣ кор кунем, набуроем, бародар. Вақте набуромадем, рақс намешава, бародар. Ина бес гап мегум, бародар, ина бес гап мегум, бародар. Ина, мақсад, туй, мақсад, адими исломӣ гуфтеси, ина ман тра чӣ мегум, бародар? Ина туй фарқиш чи? Да туй ту нафсу ҳавасат мебурорад, тра мехези, мерай, рақс мекунӣ, бародар. Ҳамин хел аст. Як касига чапак мезанад, тамошот мекуна, тра фарқиш чи? Аз золим тамошот куна, як ҳига тамошот куна, бародар, фарқиш чи? Ту да туй буромад, не, бародар, фарқ надора. Гуноҳ барои худат, барои мардум бо дора. Бародар, уҷа худат ба ихтиёри худат аст, тра ҳечка маҷбур намекунад. Иҷа Эмомалӣ маҷбур мекунад, қатъи набераш, қатъи гудакош мебуранд, дар трон мешинанд, я издеваться кардаги барин. Тра бача дар поён, мара бачам дар поён, ё ки мо худмон мерем, мерақсем, бачаҳо, барои хушҳол кардани Эмомалӣ. Уҷа ту барои хушҳол кардани худат ва тӯи маъракаи дӯсту бародар хешт аст. Иҷа дута чиз разница аст, яъне ки чизи маҷбурӣ аст ва чизи ихтиёрӣ аст. Мо ира ози динӣ нагуфта истодем, дунявӣ гуфта истодем, ки бачабозӣ, ки дар Афғонистон меоранд бачара, либоси Духтарӣ мепӯшонанд, як круг мешинанд, кайф мекунанд, ӯра мерақсонанд, пул метаҳанд ва дар Тоҷикистон угрожать мекунанд, маҷбур мекунанд. Як гурӯҳи дига дар трон боло мешинанд, дар поён бачаҳо мерақсанд ё кайф мекунанд. Фарқ дар байношон чи аст? Фарқ дар байношон ҳамин ки мақсад, ман ижда мафкура надорам, ман як сухан мекунам, бародар, илтимос аз ту, аз тамоми бародароне ки нами мақсад мухолифон, бародароне ки як ман одаме ки як подписчики худ мисоли гап мегӯм, мақсад ман ҳақ ҳуқуқ надорум гап задан да траи гапода, леки ман ба чӣ мақсад мегӯм, бародар, тра ба чӣ мақсад мегӯм ва тамоми бародаронро қадам ба қадам охи аз дуюм лесиса даҳум лесиса паридан байнам хеле ҷанг меоранд, нофаҳмоӣ меоранд, хеле дигар одамое ки набуданд, ҳақорат шида буданд. Бародари азизам, гӯш кеса. Ман ба ҳамун программа рафта истодам, ман программае ки ҳастум ку, ба ҳам программа, ҳамун якам зина, дуюм зина гуфтести, ба ҳамун рафта истодам. И дар мафкураи худат шояд ки ягон чизи дига то хурдагӣ аст. Ба ҳар ҳол, ташаккур барои фикру назара, дӯсти азизам. Беҳтарин, раҳмат, қабул мон кардем. Илтимос, мақсад хизмату хидмат кардесем, илтимос, бо хай мо гуфтесам як борга, бародар, камтар вақт муте гап тозанам. Илтимос, хизмат кардесем, беҳтарин, ҳар кас намекуна. Шуморо ҳама дилтон сӯхт, мақсад ҷигартон сӯхт, и баромадем, хизмата кардем, бародар, илтимос мекунем, бародаро, илтимос мекунем. То охира тамошо ки, иншоалло, худо. Ман сар намебардорам, дар аз бори калом мешава, ҳақорату таҳқиро бисёр мешава, бародар. Кӯшиш мекунем, бародар, то ҷойра кӯшиш мекунем, бародар, тамошо кунем. Саломат бошӣ, худо нигаҳбонат, бародари азизам. Иншоалло ки бародар Умар, ҳамватан, салом алейкум. И бародар Умар, бародар Умар. Хоби, бародар Умар нест. Бародар AMG Мерседес, як бори дига салом. Иам нест. Хоб, ман зан Ёвон, аз Ёвон, ман аз Ёвон. Салом алейкум, аз Ёвон, ман аз Ёвон. Салом алейкум, Астанаев. Ва алейкум салом. Астанаев, бовар ка, ҳами передачат бисёр передачи зур, мавзӯи зур мондӣ. Ман ҳами як гап мегӯм да, ин ҳами як кас буд, Малика, бачаам рақс мекард. Ҳозир як сол пештар дар ҳами Москва передачи Андрей Малахов буд. Ҳамун передачи Андрей Малахов да тамошо кардам, бачааму Малика рақс мекард. Оқибат хуча зана кард. Ҳава рӯи чӣ буд? Рӯи ҳамин рақскунӣ буд. То гап задаси, раққосҳоро задевать кардӣ. Ӯ яктаи дига буд ку, Акбар Ёвонӣ, вай раққосҳоро ту задевать кардӣ ва ё ҷоншон баромадаста, барои ки уже ту точкада задида, братан, точкада задӣ. Ништяк кардаси, пускай ҷавон раққоса нашаванд, пускай ҷавон передачиро бинанд, бифаҳманд, ки халқ дар лишне барои минаи халқ чия барои аваё. Ништяк передачи мондагӣ, братан, ба пеш. Дар ҷавоно ягон гуфтанӣ дорӣ, бародар, яки фикри назари шумо дар байни бачабозии Афғонистон ва бачабозии Раҳмонистон, яъне чӣ? Братан, ягон грамм фарқият надорад, оқибатиш ҳамоай. Метавонем ки маршировкаи Раҳмонова бачабозӣ ном кунем? Конечно, ира 100% метавонем ки мо ҳамин ном кунем, маршировка не, бачабозии ҷамъи олӣ ном кунем ира. И ягон чиз фарқ надора, просто бачабозии Афғонистон либоси занакӣ мепӯшида, ёда ҳамун ҷома, чизи ҷелаки хеле мепӯшонанд, почти як хел, ки лабашона сирх намекунанд. Пускай ҷавоно бифаҳманд, ки оқибати маршировка бачи Малика қадар мешава. Ира ма дар инами Москва передачаи Андрей Малахов куда тамошо кардам, хел гап мезана, ки заслуженный артист Таджикистан, его сын сделал себе девочка. И ҷои нангу номуси тоҷикие, Ки дар Россия мехеза нишон метиҳад, ки на заслуженный артист Таҷикистон бачаш хез хича зана кард. Ин оқибат анами маршировка оқибат ҳамун мешавад. Ва гуфтанем, ки ҷавоно, илтимос, набояд рақс, рақс набояд. Ин ҳамин қагап дорум аслан, брат. Ташаккур, бародари азиз, ташаккур, Худо нигаҳбонот боша. Хуб, дӯстои азизе, ки дар поён омада истоден, якта якта омадаистен, навбатотон наздик шида истодааст. Барои ҳамо хафа нашен, барои интизоритон ма аз шумо маъзарат мехоҳам. Имрӯз як одам, як одам қабул мекунем, гуфтам ку. Ана хоб, бародар Муслим, баъд аз ин бародар Юнус, иншоалло, Худо хоҳад, навбат қатъӣ мерем, баъд Муҳоҷир, баъд бигем, ки давом метиҳем, оста оста мерем ҳамин тараф. Бародар Муслим, салом. Салом алейкум, дӯстам Акмалҷон, умедворам нағз. Салом, умедворам, ки хуб бошен. Бародари азиз, аз нигоҳи шумо ҳамин бачабозӣ, ки дар Афғонистон ҳаст, яъне як группа мешинанд, як бачара духтар ҷур мекунанд, мерақсонанд, кайф мекунанд, ва Раҳмонов як гала бачара мебурора, худаш тоқа мешина, кайф мекунад. Ҳамин дар чи аст фарқ байношон? Метавонем, ки ҳамира Раҳмонов ҳам ҳамин корша бачабозӣ биномем? 100%, 100%. Фикру назари шумо, бародар, чи аст? Фикру назари ман ҳамин аст, ки бародар, дӯстон, ин ҳамун хеле ки дар Афғонистон ман бисёр чӣ надорам, лекин якдута ҳамун чира барномаи ютубида тамошо кардам, ки бачаҳо рақс кардестанд, баъд дар круг истодагиан, қарсак зада, сум додеста буданд. Ин ҳамин оқибати ҳамин кори Раҳмонов ҳам ҳамунай. Чӣ хеле ки ӯ бародар гуфта гузашт, ку ҳамун Қаландаровра бачаш охир рафт, ҳамун полаш алиш кард. Ин ҳамун охираш ҳам муханнасида мебарад, ба фикри ман. Ҳозир дар ҳамин даруни Душанбе, дар ҳамун тарафҳои колхоз Россия медарояд, ҳамун ӯ Афғонистона бадтар бачаҳо рақс мекунанд. Дар ҳамун қатор ресторанҳо ҳастай ку, ай ҳамун Афғонистон шарафи марди тоҷик, дар шану шарафи бачаи тоҷик мезеба, ки дар пеши Эмомалӣ ё як инсон ё набираи Эмомалӣ ё Рустам, фарзанди Эмомалӣ, ё ки набираш, ё ки ӯ бишинанд, дар боло кайф кунанд, дар поён гурӯҳ гурӯҳ бачаҳо бибироянд, бирақсанд? Акмалҷон, як чӣ гуфтаниам, ки ҳамин дар ҳамин як маҳаллара мегирем, як маҳаллада як фоҳиша бошад, як фоҳиша ӯра мефорад, ки ҳамин маҳаллара ним ҳамаша фоҳиша кунанд, ки ӯ гап нарасад. Ӯ да ӯ фоҳишада ӯ яктай ҳама гап мезана ӯ фоҳишара. Агар фоҳиша бисёр шавад, ҳеҷ ки гап намезана фоҳишара. Ин Раҳмонов ҳам ҳаминтарӣ кардестай, худаш ҳамунтарӣ ҳай, ки мефорад ҳамун миллат ҳамун ранги худаш кунад. Агар як фоҳиша бошад, 100 одам гап мезанад, агар 100 фоҳиша бошад, ягон кас гапаш намезанад 100 фоҳишара. Ин Раҳмонов худаш ҳамин хислата дорад, мефорад, ки тамоми гӯдаку ҷавони ҳамин миллат ҳамин ранги худаш кунад. Пайғом дорӣ ҳам ҷавоное, ки мераванд, рақс мекунанд, яъне ягон пайғом дорӣ, бикунанд, накунанд ҳамн ҷавоно? Оё и дар шаъни шарафи, яъне ки ина номаш бачабозӣ ҳаст, маршировка нест, ира шумо дуруст бифаҳмед, ин Раҳмонов бачабозӣ дора қатитон, просто шуморо мерақсона. Яъне бачабозӣ маънош ӯ нест, ки бигем, ки таҷовуз боша, бачара таҷовуз кардан. Бача бозӣ, яъне бачара бозӣ дарондан аст. Бале, ман пайғоми ман барои ҳамин ҷавонои ҳозирае, ки ҷавоное, ки хеле ки мегӯм, мо дар истиқлолем, барои ҳамино гуфтаниам, ки ин як бор таъриха бигирен, айна варақ занем, ки бобои бобокалонтон кӣ буд, шумора раққоса набуд ягонташ. Бобои бобокалони шумо то ҳамин таърихҳода ба чи тилогӣ навистага дига давлатҳода. Ай пушти бобои бобоҳои мо ними дунё техникаш рафтеста шуд, процветать кардеста. Имрӯз омадай насли тоҷик раққоса шудаста. Ин айрӯ Дига куҷо нанг мондаю шарм монд? Ана михе раққоса мешин, ки дига дар ягон кишвари дунё ранги мурча читон намекуна, эҳтироматон намекуна. Агар буфоред, ки шумо буфорад, ки ҳамин миллати тоҷик, ҷавонои тоҷик имрӯз дар Россия, дар Федератсияи Русӣ, дар Аврупо, дар дигару дигар ҷо агар ҳурмат кунанд, худатону нангу номусатонро ба даст гиред. Раққоса шудӣ, ранги хок қадрат намекунад, мега як гей буд. Бале, фардо инсон бо син солиш рафтан бигирад, ин записҳоро бачав наберод бина, ки оташ як рақс мекард, дигар гуфтиам гапҳо 0%. Ташаккур, бародари азиз, иншолло ки Зинда бошед, Акмалҷон бародар. Ӯ ӯ одамое ки мебурон вағучағ мекунанд, оно гуфти ҳамин бародар то 100% ҳам точкашон базади, дига ҷараз кардастан, дига гап заданашон намедонам. Ташаккур, ташаккур, бародар, иншолло дигаронам вақт бидед. Худо нигаҳбонат, бародар. Иншолло ки бародар Юнус, инсоное ки дар очиратен, иҷа бародар Негрҷон аст, Негрҷонам наздик шидааст, иншолло. Салому алейкум ва мерасонем ба тамошобинон. Ӯ мавзӯи када мавзӯ беҳтарин аи барои халқа бедоршавиша, ки халқ бас кунад. Рӯз ба рӯз раққосо зиёд шидагия. Раққоса не, раққосагиам дар кор аст аку, на ин ки фақат раққосагӣ дар пеши семьяи худ, на ин ки дар пеши бобои Эмомалиу, дар пеши бобои Рустам, дар пеши дигар кас. Иам айномардӣ мешавад, барое ки хай ӯ то что ӯ халқе ки рақс мекунад, санаи филам фаҳмидан дар кор, ки бо маҷбуриянд. Не, ман фаҳмида истодам, маҷбурӣ аст. Ҳамира ҳамун инсонҳо аввал мегӯянд ку аввал маҷбурӣ, баъд одат мешава. И чиз, и чиза пеши раша нагирем, ин барномаро ташкил накунем, то ки ҷавонон нашнаванд, нашнаванд. Агар и чиз одат мешава, ҳамаи чиз аввал маҷбур аст, баъд одат мешава. Иам хуба, беҳтарин як сари вақт бора шагиртан бо халқа дар гӯши шояд чи даровардан, иам хубаю. И бародари Айбалиам гуфт, ки бобо бобокалонои мо хеле мекардан. Аку Айбали иҷаш такандр хато карда. Ам бобо бобокалонша буд, айбеғарзи ҷелаку, ам момаш айбеғарзи рмо, дига ҳечи надошт. Бози чӣ хеле шидая бугӯ, барое ки намедонам. Айбалит гуфт, гап шарафта, ки дига ӯра чӣ намекунем. Яъне ки пайғоми худат ба ҷавонҳо, яъне и чиз аст, ки мисол муқоиса карда метонем, мо муқоиса карда метонем бачабозии Афғонистона ба бачабозии Тоҷикистон, яъне фарқиятш дар чи аст? Фарқият надорад, фарқият шуда ягай, исшам ягай, усшам ягай, барое ки уҷа фақат либоси духтарӣ мепӯшонанд ва дар иҷа белибоси духтарӣ мерақсонанд. Мардиш ду понздаҳ якти. Пайғом, бародар, дар ҷавонҳо, яъне студентҳо, инсонҳое ки ба ном маршировка не, ки дар асл бачабозишон карда. Ма гуфтанем ба ҳамин ҷавоно, ки мисоли гап, ҳамун ҷавоноам бародарои мо, ҳамун оварҳои мо, апои мо, гуфтанем, ки агар ки имкониятш боша, агар битоне, нарен ҳамин чиза. Дар пеши мард рақс кардан, те мулки ҷамъиятитра тамоми дунё тамошот мекунад. Ма бидонем, як тӯй боша, як чӣ боша, ҳамун тӯй дани маҷбурут намекунад, ну желание хитае, порад мебироӣ, на порад намебироӣ. Не ки иҷода маҷбурия. И ба гуфтаним ба Эмомалӣ, Эмомалӣ кораш хуб нест. И кори ҳам хел кардесае, ки просто халқа гумроҳ кардане. Мо так так нолем, бо мехеза раққосамон мекунад, ё ки дигар давлатҳо моро ба раққосак ё ки бишносанд. Дигар давлатҳо ай рӯз пас мегӯянд раққосо, номи Тоҷикистон я Тоҷикистони раққос бага, тамом хел мешавад. Ташаккур, бародари азиз, назар дигаронам бигирем, иншолло. Хоб, дигар иҷа Муҳоҷир. Ассалому алайкум, бародар Астанаев. Ва алайкум салом. Леки беҳтарин, беҳтарин имрӯз мавзӯ, мавзӯи беҳтарин. Бовар кун, дидести худут, ки буромдестан ҳамун фарзандои муханнас буромда тарафдорӣ тарафошона гирифтестан, дидӣ? Гап нест, бародар. Ҳар як инсон табиаташ ҳарчи аст. Мо мақсади мо аз ин чиз, ки то ин ки ҳамин чиз аввал маҷбур аст, ҳозир пас он одат мешавад. Як вақто агар шумо дида бошед, пештаракҳо Барои пеши Эмомалӣ шер хондан як духтарора зора карда, пул дода мебироварданд, ки то ки дар пеши Эмомалӣ шерхонӣ кунанд. Ва имрӯз инсонҳо талош мекунанд, ки дар пеши Эмомалӣ шер бихонанд. Агар дар списка нанависанд ку, бо қаҳра мекунанд, гиря мекунанд. Ҳатто ки дар телевизорам ибиромадагӣ буд, ки 3 моҳ тайёрӣ дидааст, аммо вақте дар пеши Эмомалӣ шер хондан, ӯро ай рӯйхат хат задиянд. Ӯ рафта сироп хӯрдааст, хича киштанӣ шидааст, як уксус хӯрда. Яъне ки ин ҳодисаҳо ҳам аст, ҳамин чизоам ку рӯзе нашава, мегӯм, ки вақти рақси пеши Эмомалида якчанд бачаро ай группа бигиранд, бигӯянд, ки не, шумо рақс намекунед, иёш рақс мекунанд, ӯш бирава уксус бихӯранд, хичона бикишанд, ки моро намондем дар пеши Эмомалӣ рақс кардани. Мо ҳамира пеши раҳша гирифтанӣ ҳастем. Аз нигоҳи шумо, бачабозӣ Афғонистон ё бачабозӣ дар Тоҷикистон, фарқияташ дар чи аст? Яъне ки уша мегӯем бачабозӣ, иша бачарақсонӣ, фарқаш дар чи аст, бародар? Бародар, ҳозир ман дар инҷа ман фарқ надидаистам. Ҳардуш ҳозир як ай барои ман. Ҳозир ҳамин Тоҷикистон просто ҳамира чӣ накард, қонунӣ накарда, фаҳмидӣ, ки бачабозӣ уже қонуниш дига. Дар Афғонистон медонӣ худут, ки уже бачабозӣ ҳаста. Ҳамира ҳамин Имомалӣ бояд ҳамира дар қонунӣ кардаиста. Дар ҳамин Тоҷикистон ҳаракат дорад, ки барое ки гирду атрофаш муханнасан, ҳамаш генерало, худат медонӣ, бохабарӣ, аҳму Раҳмонов сар карда, барое ки фарзандош, нибераҳош, уже домодош сар кардагиам муханнасия. Ҳамин ҳозир акун пеш оянда акун духтаро гум мешуданд, акун бачаҳои хушрӯ гум мешаванд. Ина ман пешниҳоди ман барои фикри, ба фикри ман ин. Пайғоми шумо барои, бигем, ки ҷавонҳо, студентҳо, инсонҳое, ки мераванд дар пеши Эмомалӣ мерақсанд, яъне чи аст? Бовар кун, бародар, ба ман гуфтаниям, ки ман и хеле кору боро ки во нахӯрдагиам, ман намедонам барои ӯ чӣ бугум, бародар, барое ки ман надидагиам, дар гирди ман и хеле одамо набуд, ман хеле тарбия. Ҳам қадар намегӯй, ки мужик намерақса дар пеши як мужики дигар. Бовар, эй, бовар кун, дар ин дунё шарманда. Агар мужик эҳсос кунӣ, намера дар пеши Эмомалӣ бирақси, тамом, инам қадар. О, 100%, Астанаев, бовар кун, агар ҳамон ҳозир бача биромад, гуфт, ки отаомо ёд додагие, ки отам сояи худо, пошо президент сояи худо, бовар кун, ҳамон оташ ҳамонро медид, чеҳраи кишод ки мебурад, оқуш мекард, оташ оқуш мекард, ки фарзандам оқ шуди, гум ша ҳаминҷа, дига ман падар нагумара. Бовар кун, бовар кун, деки задевать кардида ҳамин чиора, раққосаҳоро задевать карди, хеле сахт задевать карди, бародар. Беҳтарин ай мавзӯъ, бовар кун, Ҳасанаев, ина ҳамихе мавзӯъро пешгирӣ кун, ина ҳамихе мавзӯъро ҳар ҳафта. Ба бародар, саломат бошӣ, гап нест, Ҳасанаев. Хуб, бародар Негрҷон, номам аҷоибот, номам аҷоибот, Негрҷон. Овозом рафтеста ё не? Бале, бародар Негрҷон, омадеста. Аки ира фаҳмидиям, аки ба номи кӣ мондагиам? Фаҳмидам. Хуб, бародари азиз, аз нигоҳи шумо, гӯем, ки дар Афғонистон бачабозӣ, дар Тоҷикистон бачарақсонӣ, фикри назари шумо, бародари азиз? Не, аки ёш, аки я маймунбозия, ман ёша аҳамият наметавам. Например, медонам, ки ӯ фиръавни лаин як кунте, астағфируллоҳ, хай, бахшиш, агар ягон гапи баланд гуфта бошум. Баъд дуюм, ӯ я мирғе биромад, шуморо дашном кард, ана бинид, каҷалаҳа як гӯшуд итария, як гӯшуд итария, вай русиё ҳай, вай ҳами пастаратса мекунад, ки ҳами ягон ҳами гапи безе бига, ки шумода сахт бираса, ҳами мардум бига усисы. Ба ҳами марам биним, каҷалай як гӯшу михалияй, бачо кадай, Худованд ҳама хел офаридаимон. Ҳеҷ гап надора, ӯ ҳам барномашон ҳами аст, ҳам медроян, ҳаму ҳам бинимада чақа шидагиян. Иншолло, худо хоҳа, хай, оли ростш мекунем, майли, ба хотири ма ира рост кардан набудиму, хай, ба хотири ҳамо ростш мекунем. Ҳама 100%-ай. Бародари азиз, фикр назари шумо ура як тараф мемонад. Фикр назари шумо дар ҳамин борае ки бигем ки рақс, яъне бачаро бироварда рақсондан, Раҳмонов аз ин чӣ ҳаловат мегирад? О ҳами охир чӣ бугум, ман дар ҳами Россия ай солҳои 96 97 дар ҳами Россияем. 13 сола, 14 сола будум, например. 100% отвечать мекунам, например. Ман як намур одамоша дидам, ҳами кунте, астафрилло, хай бахшиш агар ягон гапи баланд рава, ҳами кунте бачара мебурора рақс мекуна. Ҳам хе нест? Бале. Ҳо, нашуд и агар ҳазор ин хали чоплусои кумлеси вайш бироян, агар биган э ана итари утари, и ҳама дурӯғай. Мардум уже медона, ягон куру кару гинг нест. Мардум просто мардуми хумон метарсанд ки ягон чи биган. Инай ман пеш ай ҳами чанд бор биромадум, дар дигар ва ё гап задум, ба чеҳра гап задум. Уже ҳами где-то я 15 рӯз шид, рафтем хонаи мо, гап хабар кардиям, усисы кардиям, как обычно, короче, гуфтиям русо. Худ ман медонам, худ ман медонам дар куҷоем, чиюм, киюм. Унекем чақа нашидесиянд, ай чизе тарсидесиянд. Не, ай ҳеч наметарсан, ози просто ӯ тараф проблемаи Афғонистон, ай чун ҳила истодагиян. Хоб, бародари азиз, пайғоми шумо дар бораи ҳамин ҷавоно, студентҳо, додарҳо, ки мисол гирем, ӯра фанд мекунанд маршировка гуфта, яъне номи ҳамун бачарақсониро ба маршировка, ба як номи дигар табдил дода, ёра бурда мерақсонад. Яъне чӣ пайғом дори ҳамун додаро ҳам бародаро, яъне чӣ кор кунанд ҳамон? Ман ҳамун додарову бародарое ки мераванд дар пеши ҳамун фиръавни лаин рақс мекунанд, усисы бояд ҳамин коршона накунанд. Ҳамин ман агар нахоҳум, ягон чи ҳамин мара заставить карда мешавад? Не, например. Ва ё просто аки бачаҳои ёш, например, мефорашон ки ҳамун диплом бигиранд, ҳамун аттестатай чия, ҳамун то охирша бихонанд, маҷбуранд. Ман гарантия метавам ки маҷбурӣ мехезанд, ҳамин корра мекунанд, ки ҳамин лишь бы ҳамин документҳомонро бигирем. Баъд баъди вай ба мумкин ки Эмомтапака дар любой ҷош фалону бесмадон кунанд. Мо метавонем ки ҳамин корра, мисол гирем, маршировка ном набарем, ҳаминора бачарақсонак ном барем, бачарақсонӣ? 100%. Охай, охи, ту хали мардаки йигите ки дар пешти меомадан бачаҳо рақс мекардиям. Ҳамеша я фикр кун, худат ина фикр кун, я ҳамин худата маъқулай ки ҳами я панҷ-шаш бача биёяд, например, дар пеши рақс бикуна, кун ҷумона. Ташаккур, бародари азиз, барои фикртон. То ки дигарро қабул кунем, поён хеле одамо зиёд. Бар ҳама салом, бародар Астанаев. Ман ҳар як қадамта нигоҳ мекунам, тамошо мекунам, дарахто, об, усиса, ҳамаша нигоҳ дорум, чӣ кор кардеси. Ҳама корот 100%. Ина дар ҳами экран гуфтаистам, ой, намедонам чандта тамошобин дорӣ, надидестам. 700-та. Ҳо, ҳама 100%. Ҳами чӣ хеле ки кадеси, ҳама хел дальше продолжать кардан бигӣ. Ташаккур, бародари азиз. Мо ҳама вақт дар бартем. Ман метавонам ҳозир ба чеҳра бидорам, бо вазъиятам бо айра. Не, дига ба ҳазур, ман ҳеҷ кара чӣ намекунам, ҳар як инсон ихтиёр дора иҷа. Ташаккур, бародари азиз. Нашуд, ӯ даюси ҳарром ҳеҷ вақт дар дилат наге ки ана ту иҷад каҷалай. Не, ӯ бародар ҳамта таваллуд чидагиам, ҳамта гуфти ҳам гапҳои чиз барои мо сахт намерасад чизо. Саломат бош, бародар, худо нигаҳбонад, иншолло ки ана Холид ибн Валид. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Мешунавед моро? Хоб, фикри шумо, бародар Холид ибни Валид, дар бораи бигем ки бачаҳоро бироварда дар пеши Раҳмонов рақсондан, яъне ки ин аз нигоҳи шумо, хоб, чӣ аст, бародар, яъне? Дар пеши Раҳмонов чӣ? мекунанд. Раҳмонова хуншафат кунанд. Чӣ барад? Намедонам, бародар, садот бениҳоят хеле бигӯем ки мисли як дохили як банка ҳаст. Ё айби телефон боша, айби наушник боша. Наушник қати мардум. Агар имкон боша, мо аз наушника гирем, барое ки ин записҳоро ман дар боз кӯтоҳ-кӯтоҳ мемонам дар сайт, яъне ки чиз нашавад. Соз шуда, бародар? Камтар соз шид. Хоб, бифармо, бародари азиз. Яъне фикру назари шумо, мо метавонем ҳамира ба Афғонистон, бачабозии Афғонистон муқоиса кунем. Дар Афғонистон бачабозӣ, ҷа бачарақсонӣ. Бародар, садот нест. Связь безеб метавонӣ ивазш кунӣ. Шумо марда мард ҳисоб накунед, марда зан ҳисоб кунед. Гуфтага вақти мард рақс мекунад, марда зан ҳисоб кунед, мега. Ила даври Ҳазрати Умарда, Ҳазрати Умар ҳамин гапа гуфтагия да, ҳамин ҳадис омадагия. Кадом марде ки рақс мекунад, марда уже мард ҳисоб намекунад дар қонуни ислом. Ягон пайғом дорем, бародари азиз, шумо ба ҳамун ҷавоно, бародарои мо, додарои мо, ки имрӯз ҳамонро ба маҷбурият ва ки ба тарси зачёти экзамен мебароранд, дар пеши Раҳмонов мерақсонанд, бигем бачарақсонак мекунанд ва Раҳмонов ҳаловат мебарад аз ин чиз. Шумо ягон пайғом дорем? Бале, дорам. Дар пеши Раҳмонов рақс накунед, шеър нахонед. Мақсад бигирем, проблемаро решат кунем. Бигирем, гап занем, ки чӣ ба дар ҷавоно кор нест, барои чӣ ҷавоно муҳоҷир шудагия, барои чӣ кор нест, барои чӣ як олим намебояд ки як ихтисос кунад, ягон дар мо ихтисос бояд мошин техника, ягон военный техника ё ягон техникаи дунявӣ пешравӣ бояд кунад. Дар мо соф бодринг, помидор пешравӣ мекунад. Ана мо ҳозир мо техникаи нав қатъӣ гузаштагем. Раҳмонов гуфт, ки мо ба чапотӣ душмана мекушем, ба бодринг душмана мекушем, ана ба помидор мекушем. Бодринг қатъӣ гуфт, мебарем бодринга, шур мекунем, душмана метем, меқдари ташнагира мебара, гуфт. Помидорам ҳам хеле мекунем, чапотӣ қатъӣ хеле мезанем, ай дур чапотӣ ту мехӯра меравад, душмана мекуша, гуфт. Мо дар рӯҷа дар кор нест. Мақсад ма як акай Астана як чиза мегӯм. Ҳамин мақсад ки ман як видеоро тамошо кардам дар Турсия, президент Турсия қатъи мақсад президенти Россия мераванд, самолётҳоро нишон метаҳанд, мақсад мошинои пешрафтаро нишон метаҳанд, ки чӣ хел мо пешравиҳо дорем, да? Бале. Дар мо чӣ нишон метаҳанд? Дар мо мақсад хӯрдана ё якнам гуфти хитон бодринг патӣ мекушем душмана, мегам бодринг, помидор, чапотӣ. Ёра охи ака, ёра ку ҳамин любой кӯдак метавона ёра ихтисос кунад. Мақсад мегирам донагира мепартои, меброя помидор, бодринг. Ту олим биброр, профессор, пешравӣ ки Тоҷикистона мо наёем, дар инҷа ғариб нашем, кор накунем, барем дар ватан кор кунем, дар ватан пешравӣ кунем. Дар мо заводои нағз нағз дар кора, дар мо мошинои нағз нағз, техника пешравӣ дар кора, ки пешравӣ кунем, на ин ки бача рақс кунад, шеър бихонад. Чӣ дар кор дару шеър хондан? Чӣ меояд дар пеши Шафи Айёрам омад ку, дар пеш Шафи Айёрам духтар бачаҳоро бировардан, шеър хонондан, гуфт: баҳ баҳ, бисёр шеъри зуд мехонад, бисёр шеъри хуб мехонад. Ташаккур, бародари азиз Холид ибни Валид. Иншолло ки умедворам аз Ютуб пайгирӣ мекунем. Саломат бошед, брат. Худо нигаҳбонат. Мо да аҷибш як чиз аст, ҳамватанои азиз, ки мо картошкаро аз Покистон меорем, день рождения картошкаро дар Тоҷикистон қайд мекунем. Харбизу тарбузаро ай Узбекистон, ай Туркманистон, ай Қазоқистон меорем, День рождения ша дар Тоҷикистон қайд мекунем. Пиёза ай Афғонистон меорем, день рождения ша дар Тоҷикистон қайд мекунем. Шумо представить кунед, ҳамонҷо маҳсулот аку мо достаточно надорем худмон обеспечивать кунем. Картошка қимат мешава, мегӯянд ки ай Покистон мо картошка мегирифтем, раҳо маҳкам шид. Не ки день рождения картошкаро дар Тоҷикистон қайд мекунанд. Шумо представить кунед. Ба ҳар ҳол. Хуб, бародар, бигем ки ана Раҳмонов г Ситора, ягала Ситора. Салому алайкум, акай Асанаев. Алайкум салом, бародари азиз. Фикру назари шумо дар бораи, бигем ки ҳамин бачабозӣ дар Афғонистон ё бачарақсонӣ дар Тоҷикистон, яъне фарқияти ҳардуш дар чи аст аз нигоҳи шумо? Акай Асанаев, ма фикри назари ма гуфта будам, ма як чизи дигар мехостам бифаҳмонам, ки ҳамун недавно як афғоне ки биромад, мисол духтари моро мардума таҳқир кард, ки мисол ду ҳофизи мо мерава, духтари шуморо дар рақс медурора. Ҳамонро худо чӣ ба ғазаб гуфта будӣ ку, акай Асанаев? Бале. Ҳамун ду калимаи ҳамун, мисол ду калимаи ҳамун барои як мардаки баномус басай. Ду гапи наму барои як мардаки баномус кифоя мекунад, ака. Агар ҳамун дар ҳам болои гап шавем, бо добавить мекард, ки мегӯяд ки мо бачаҳои шумо раққос аст. Шумо чӣ гап мезанед тарафи мо? Чӣ бигем да? Бачаҳои мо вори дар сангар нест, дар майдон, дар площадь ҳар рӯз мерақсанд. Бале. Мегуфт ки бачаҳои мо ҳар рӯз дар дасташ автомата, оружие Калашников против душман меҷангад, бачаҳои шуморо дар рақс медуроранд. Ҳар рӯз дар стадион дар пеши Раҳмонов мерақсанд. Ина дига як мардаки баномус бошӣ, мисол як марди баномус чӣ гуфта метавонед дар ҳамин гап? Мисол дар ҳақиқат рост мегӯяд набошад, дига чӣ мегӯям, чӣ бояд бигем? Шояд дар ҳамин момент ба худо ҳамин қасарха мешид, ага ҳамин мардум ки ба худо на ки ӯ рӯзуш меояд, ки ӯ рӯзуш меояд. Тоҷик як таиҷа тоҷик навиштааст, ки мардуми мубориз бироен аз лайфи инҳо. Нафоридааст дар тоҷикда. Дар лайф нафорида бошаш, ку бироя ҷа гап зана, ку киҷои лайф нафоридаша? Ӯ кадом бародар, дар дигарон падарлаънати даюсай? Шумо сухантона гуфта бошед, дар дигарон барои поён хеле одамо зиёд интизор ҳастанд. Майли, ҳам чоплусои даюси беномуси голубоян ку, ман сахт таъхир мекунам, ки инам номус кунан, ҳаминҷа бироян гап занам, падарлаънато. Ҳеҷ гап надорад. Ташаккур, саломат бошӣ, ака. Худо нигаҳбонад. Иншолло инаиҷа ана рақсу бозӣ, рақсу бозӣ мешунавем ора? Рақс бошад, суруд бошад, мусиқӣ бошад, чунин чорабиниҳои фарҳангии сатҳи баланд бошад. Имя чи нет? Нест, фамилия нест. Имя нет, фамилия нет. Фармо. Алло, салому алайкум. Ва алайкум салом, бародар азиз. Баланд баланд. Микрофонш ба филм айд дура. Овози ман омадааст? Бале. Бале. Аммо аз телефон ютуба хомӯш кунед даромада. Шумо ютуб даромадаги ҳам ёки аз компютер ҳам ютубтон гирён аст, ҳаминҷа гирён аст. Овоз дубора меояд, таша хомӯш кунед ютуба ё чиза. Хуб, ба ҳар ҳол, ҳақ. Хуб, салом алайкум. Бобои Одил, ҳамин мавзӯъда камтар худат суҳбат мекунӣ, ман аз инҷа контрол мекунам. Майли, салом алайкум, бародар ҳақ. Бачаҳоро дохил мекунам ва иншолло ки иҷа будагиёра худат камтар суҳбат кун, ман камтарака як 10 минут, 5 минут. Бародар ҳақ, худат ҳамчун як шаҳрванд, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамин бачаҳое ки мебарораншу бозӣ мекунанд, рақс мекунанд, ҳамира чӣ хел қабул дорӣ? Бародар Одил, ман қабул дорам, ки Раҳмонов мардуми тоҷика ба муханнасӣ бурдаист, барое ки худаш муханнаса, мехоҳад ки ҳамаш муханнас шавад, ҳама гирду атрофаш мардумошам мехоҳад ки хел шавад. Гуфтанӣ дорам. Баъд мехоҳам ки гуфтанӣ мехоҳам, ки вақте ки Трансляцияда медароин, ҳамиқа тупой нашавин, ҳами ютуба хомӯш кунин, гап занин вақте ки қабул кард. Ҳамиқа тупоин ки олиам халқи мо бисёр тупое. Лайка биҷиқене бачаҳо, ҳамун Раҳмон ягон кор карда наметавонад. Бовар кунед, ҳам Худо да рост мегӯм, шумо да дурӯғ боша. Ҳамин дар Тоҷикистон ман ҳамин гурӯҳҳое тамошо мекунем, ягон кас хабардор нест. Ҳама далбаёбан ё кафиш таранга маса гиҷа уҷа ховай занакбозӣ карда хиёл мекунӣ ки тура мебинанд телефон. Бародар ҳақ. Як бародар гуфт ки вай кайфият дора вақте ки рақс мекунӣ, гуфт кайфият дора, як хурсандие гуфт ки кайфият дора, дар ҳамон хурсандӣ гуфт кайфият дора. Ҳамиҷа дар ҳамин маршировка чӣ хурсандие ва чӣ кайфият дора бародар? Охи муханнас чӣ мебара? Ҳаловат мебара бародар. Акун ман намедонам чӣ хеле ҳаловат мебара, барое ки мо ҳамин духтара мебинем рақс куна, агар мо ҳамин шайтон бошем ҳаловат мебарӣ, ҳамин хел нест. Охи ӯро ҳамин мебинам, бачаҳоро бачабозӣ мекунам, ҳаловат мешавам, бачабозӣ мекунам, барое ки бачаҳои хушрӯ хушрӯ мешаванд. Хоб бародар ҳақ, ҳамчи як шаҳрванд чӣ мехосте? Ҳамин ба ҷои ҳамин рақс бурдан бояд ҳамин мактабачаҳоро, студентҳоро бояд ки ҷошу баранд, беҳтару хубтар аст. Инҳоро бояд масалан Астанаев карда буд, гуфта буд ки ба ҳамун танка баранд, ба вертолёт баранд, ба ҳамин чизое бишинонанд, бифаҳмонанд ки мо ҳамин чиз дорем, ёро мард омӯзонанд, калон кунанд, тарбиятиянд. Ё рақсу бозӣ кунҷумонӣ охир муханнас мешаванд ёям. Хоб, шубоз бародар азиз, ягон охир сухан дошта бошӣ бифармо бародар. Ба Негирҷон истеъфо, Раҳмонови каладам бира гум шаве, барои ба ҷои ту мебудум ман худ дор мевехтам ба пеши Сомонӣ. Гум шаве, даф шава ҳаминҷа. Саломат бошӣ, хуш ба ҳолат бародар азиз. Ин кӣ? Якм очата бугон намега, бахелгарӣ намекунам. Вот и всё. Барашро сафта мегирам. Агар дуромаданӣ хаб када мешина. Потому что медонам ки Худованд бузург аст, барои ҳамроҳ Худо худаш медорам. Ма кунтим Худо мара худаш ҷазоша метиҳад, на ин ки банда. Банда ҷазо дода наметавонам. Хеле ҳамаи мо гунаҳгорем. Ма кунтӣ бошам, ма ба кунтӣ. Мисол, вай одаме ки кунтӣ набошам, намоз мехонам, Астана дугона такҷӯфтӣ. Ягон бандаи Худо бегуноҳ нест. Туям ҳамин ба фикри ман муханнаси, тарафдор тарафша гирифтести. Ёвони Асанаев ё манишка. Ёвони ку марҳамат ки дар масъалаи ҳамин рақси бозӣ. Ёвони ба фикри ман оташ муханнас айда. Бе бародар ҳақ чӣ мега? Хоҳиш мекунам, бе чӣ мега бародар Ёвони? Марҳамат ки бародар ба ҷои ҳамин рақси бозӣ бурдан ягон тарафи дига баранд, ҷавонора, мактабачаҳоро беҳтар намешавад? Назар шумо. И барои хеле раҳ мезанед шумо ҳамин бародар Астанаев фадида ин дугонаша якҷо овард мондак дар иҷа. Нахоҳам Ёвони. Астанаев чӣ кор мекунӣ? Ай мавзӯъ, ай мавзӯъ. И дугонаи очата, дугонаи Астанаев нест, дугонаи очата, фаҳмидӣ? 100%. Бародар бародаро. Бародар Ёвони. Чӣ хел бетаҳқиқ биромада мегӯй сини Астанаев я одаме ба обрӯ, я одаме ки ҳазорҳо болоӣ дора, айта мегӯй дугоната ба падари отар лаънат катан Раҳмони рақс бозӣ бара патавтеш ба обрӯ барама патавтеш. Мардум ранги шумо беномус нестанд. Апата бурди, Раҳмонова доди, хоҳарта бурди, Рустама доди, дигариша бурди, авлодта Исмоила доди. Мардум ранги шумо ҳамара яранг ҳисоб накунед, беномуси бешуор била, ватанфурӯши миллатфурӯши гебла. Биред ҳама сини тарафи Афғонистон бигзаред кунтиё. Фаҳмидӣ? Отат генералаям ба фикри ман, отат генералай тура ёвони. Бародаро, бародаро, ҳама як фикр шавед, ҷанг накунед. Зидди золим як фикр шуда ҷанг бандакунед. Чие? Дар китоби Қуръон дар ҷо нависага ки ҳам намоз бихон, ҳам учои дигариёра буго бугард. Мана шуда дар даҳанат бумезин далбаюб кан. Я Асанаев биё, хоҳиш мекунам, гумш кан мира. Асанаев. Астанаев одамо кайҳон рафтестан, ту гаштайдам биду бемора гирифта. Отай ту каду гуфта гаштестай ку? Отат каду гуфта гаштеста. Кайҳон рафтан, баъди мардума рақс медорни. Ина кайҳон рафта, ин 30 сол шуд, мардум рақс карданд ҷавон. Ҳамин одамо кайҳон рафтан, шумо ду бемор, ду ҳамин касала гирифта, ҳамира гаштем ки инаи хели, инаи хели. Гӯш ки, бародаро дил, биё сари мавзӯъ меоем, дигар бачаҳо хаб кунем, як сари мавзӯъда суҳбат кунем. Биё, марҳамат, ку дар мавзӯъ гап заку. Чӣ ҳамин рақс, ҳамин ҷавоно чӣ фоида дорад, бародар, ба фикри худат? Чӣ рақс нест, дил, ин рақс, ин намоиш, ай намоишнома. Ира рақс ай намоишнома фарқ дорад. Рақс ура мегӯянд ки ҳамин меларзонӣ, меҷунбонӣ, на ура рақс мегӯянд. Ҳамин хел аста. Хоб, ба ҷои ҳамин намоиш, гӯш ки, бародари онӣ, ба ҷои ҳамин намоише ки хучон меҷунборонанд, давра мезананд, ин тараф мераванд, кафтар мекунанд, хурӯз мекунанд, ин мекунанд, намешавад ки ягон ҷои дигар бираванд, ки як практика ёд бигиранд? Масъала фикри хуб, беҳтарин. Ишам мешава, рақс бозишам мешава. Ҳамин вақте ки як ҷашни бузург дорем, бояд ҳамакаса сарҷамъ шем, ҳамира ба тантанаву хирсандона ҷашн. Э, мардум харобай, дар инҷа хору зода, чӣ хели ҷашн? Ту ахмақи чӣ, ту золим, дар сари мо буром дига, ту ахмақи чӣ, ту ва кадом хирсандиша? Мисол, як кас тӯй дора, фарзандча тӯй мекунад, хирсандӣ дора, мисол, рақси бозӣ мекунад. Вақте ки ҷашнҳои миллӣ кишид, бояд ки ҳукумат, давлатдор бояд ки ин миллата ана дарча ба инобат бигирад, ки ба чӣ ниёз дорад. Мисол, ай ҳамун салюте ки кафонданаш, ана ӯ қадар маблағе ки масраф карданд, уна мардум чанд кас, 50 нафар гуфт, чанд нафар гуфт, дар Хуҷанд хонаву бедаранд, короче, дар мусоркаҳо зиндагӣ доранд. Намешид ки ҳамун пула, ина имрӯз мо дидем, як блогер пул ҷамъ кардааст, ки барои ҳамун як бародаре ки дар гӯшаш таракан дармада буд. Намешавад ки масъалаҳои миллиро бина. Ина мардуме ки имрӯз проблема доранд, ино депортатсияшо доранд, мардум бечоро дар ҷангалову гризаву ису мегризанд, усу мегризанд. Ин масъалаҳоро мо в общем-то барои чӣ рақс кунем, ман намефаҳмам. Зану модаро дар уҷа да, бародар ёвонӣ, валло, дина модар гап зада, мега ки дарунум дар Русияя, берунум дар Тоҷикистон, ки мақсад ки фарзандом нестам, мега, ман холиам, як коробкаам, мега. Мо ба кадом рӯ рақс кунем, ман намедонам, ба худо. Ай ҳамун орди 300 сомона, ай ӯ равғани намедонам чанд сомона, ай қиматӣ рақс кунем мо барои чӣ? Ман намефаҳмам, барои чӣ рақс кунем. Хоб, бародаро дил, дуруст қайд кардем шумо. Ҳамин баъд васеъ танг фикр накунем. Вақте ки ҷашни 30-солагӣ аста, новобаста аз оне ки мисол мо дар хонамон чизе, меҳмон омад, чӣ хела ҳамин чизе дар хона дорӣ, мехезӣ, нишон метида. Ҳамин ҷашни 30-солагӣ, мо ҳамсоя дорем, мисол, як сиёсати, мисол, давлатӣ аста, ки бояд мо намоиш бидем, ки воқеан ҳам давлатдории мо 30 сол шидааст. Мисол, ҳамира ба як сатҳи рӯҳияи баланд. Бале, махта, бародар, қабул дорам, бародар ёвонӣ. 30 сола ки ғулом ҳастем, ахмақ. Оли бесиҷа, бародарои азиз, махта қабул дар сурате ки ҳамин мардум зиндагӣ хуб дошта бошанд. Дар 30 сол мо чӣ дидем? Дар 30 сол мо ба ғайр аз муҳоҷират, валлоҳай, ки фарзандошон мемонанд, дидашон наметавонанд, мефаҳмӣ? Ёвонӣ, як дақиқа, Ёвонӣ. Дина хонагиҳои мо парерӯз буд, бозор рафта буданд, ман ҳамроҳш суҳбат доштам. Гуфтам: «Пирожки чанд сумай?» Гуфт: «Як дона пирожки картошкаги 3 сомон». Майда як пирожки, панҷташа мехӯри, сер намешава. Як одами калон панҷташта сер намешава. 3 сомон як дона пирожки, 3 сомон, майдака иқра. Дамервея, бача, и пирожки гуфтаги дамервея. Бародар, бародар, 3 сомон дар Хуҷандай. Вақте ман гуфтам, ки чӣ байқи қиматай, мега: «Картошка қимат, руған қимат, ҳама қимат». Яъне ки дигар ӯ картоаму пирожки мекардагиам маҷбура қимат кина нарха дигар. Вақте ки як инсон худашда позволять намекунад бозор рафта обед карданда, ба сери пирожки хӯрданда, ӯ да чӣ буд, рақс чӣ? И чӣ ҷашни 30-солагӣ аст? Мо 30 сола да чӣ кор кардем? Пирожкиро то 3 сомон, 4 сомона бировардем. 5 сомон пирожки дурун шунатари гӯшти биринҷ дора ку дироза кард, 5 сомон ядонаш. Хай, гӯш ки, бародар, ба баланд рафтани нархи наво имрӯз, ай мисол, худи қурби доллар вобастагӣ дорад, аз чиз дигар, газ. Мисол, чанд қа пеш, худат нағз медонӣ, дар Аврупо нархи баландтарин дар хестагӣ. Дар ин давлат гунаҳгор нест ё ки Эмомалӣ Раҳмон гунаҳгор нестай ку. Падарнаълат, ҳамин 3 доллар мегӯ, ака Акмал, бахши, доллар мегӯям, свет ҷо меояд бар падари отат наълат, свет ҷо меояд, доллар мегӯй. Барои чӣ света қимат кардан? Барои чӣ свет нест? Акай Акмал, илтимос, ҳамин биза бугӯ, ки ба эмонаш қасам бити, ҳами айвон неста, номш алиш кунам. Бародар, биён, бетаҳқир, биён, бетаҳқир, бибин. Ман ягон шуморо таҳқир кардам ва он гапи Ёвони, ёвони, як дақиқа, як дақиқа без, бародар. Бибин, дар ҳолате ки як дона пирожки 3 сомон, як инсон 500 сомон ойлик мегирад, дар Аврупо газ боло шид, камтар нарх, аммо ойликам баъзамаш боло шид. Ман мегирифтам, мисол, 1000 доллар, ҳозир ман мегирам 1300 доллар, яъне ки 3%, севу чанд процент боло карда, 300 доллар дигар ман зиёдтӣ мегирам. Яъне баъз барои чӣ боло кардам? Барои он ки газ ё ки дигар чиз боло шид. Вақте ки дар Аврупо 1000 доллар ойлик мегирӣ, ё 1300, ё 1500 доллар ойлик мегирӣ, мефаҳмӣ, Амира? Ту Тоҷикистон қати сравнивать дорӣ, ки дар Аврупо картошкаку мепусанд, мепартоянд дар кӯчаҳо, мепусанд, мегиранд, майдаш мекунанд дар замино, дар ҷои доруку картошкаҳоро мезананд. Барои ҳамин қадар зиёд аст. Мо худмон ҳамун картошкаро надорем, наметонем биброрем, бишнонем. Шинондан проблема аст, ки авлоди Раҳмонов заминҳоро забт карда гирифтагӣ аст, намемона ту дар уҷа кор кунӣ. Ай Покистон мо картошка меорем, ту мефаҳмӣ тоҷикира? Хуб. Чиро рақс кунем дар уҷа? Чӣ 30-солагӣ мо чӣ гирифтем? Инами 30 соли истиқлолият беғарз ай рақс мо чӣ гирифтем, ай нигоҳи худа? Бародар Астанаев, масъала замино қати гап мезанем. Ман ҳамин мисол, недавно ҳамин тарафи Қумсангӣ рафта будам, ай тарафи Ёвон, Қумсангӣ, хона як хеш табор рафтем. Ҳаме қадқади раҳ мебинӣ, мардум фақат ришқ шинондагиай. Ки вақте ки ришқара шинондӣ, баъд ҷо карточка мегирӣ, карточка мегирӣ. Не, бояд ҳама каса заҳмат бикашем. Мардум рафтааст дар куҷо заҳмат бикашем, бародар? Биё, оддитарин чиз: мо қариб 5000 моли майда доштем дар кӯҳистон. Вақте ки заминҳоро авлоди Раҳмонову прокурору генералошу сагу сагбачаош хоҷагӣ деҳқонӣ карда гирифтан, ҷои чарогоҳ намонд. Мо куҷода бичаронему гӯсфанда? Маҷбурем дар замин ришқа кунем, гов да битем, дигар куҷо бичаронем? Ҷура, айпайш нашидӣ, пули давлат. Чишам, айпай чишам, дар ҳолате ки тамоми чарогоҳҳои мора авлодои Раҳмонов, Озода, Рустам, Сомон хоҷагӣ деҳқонӣ кардиян, гирифтиян. На уҷа мол мечара, на молта чаронданӣ мемонад. Барои молта чаронданӣ сари мол моҳона 5 сомонӣ бояд биспорӣ, баъд дару территория бичаронӣ. Гӯш ки, бародар, ҳаме як нафаре ки бизнесмен боша, пулдор боша, баъд биёя бигира ҳамун чиза, мисол, як Барои чӣ фурӯхта мешавад заминои кӯҳистонои, чарогоҳҳои халқӣ фурӯхта мешавад? Сабаб чи аст? Кӣ мефурӯша ира? И фурӯхта намешавад. Хоҷагии деҳқонӣ меравӣ, ҳуҷҷат мекунӣ, мегирӣ. Барои чӣ ҳуҷҷат мекунӣ, мехарӣ, ҳамора ҳуҷҷат мекунӣ? Барои чӣ ҳуҷҷат карда дода мешавад, дар ҳолате ки имрӯз килои гӯшт 80 сомон да хес рафт? Сабабаш ки дигар мол нест дар Тоҷикистон. Мо гӯштам ай хориҷ овардестем, картошкашам, пиёзшам, имрӯз савзӣ уже 10 сомон да хес рафт, барое ки ҳамара гирифтан авлодои Раҳмонов ё ки гуфти худат пулдор фурӯхта шид. Чарогоҳи мардумӣ фурӯхта шид. Барои чӣ фурӯхта шид? Барое ки мардуми имрӯза ҳаваси кор дар замин надорад, фаҳмидеса? Барои чӣ надорам? Барои чӣ надорам? Матара тоҷикӣ қатӣ гуфтесам: мо 5000 моли майда доштем, беғарзи моли калон. Кӯҳистон да буд, ферма доштем, кашар доштем, мечарид гов, порвош дар колхозо мебурданд, пашмоша дар давлат меспориданд, гӯшт меспориданд, ҳамаи ҳамин чизо буд. Не ки дар ҳолате ки чарогоҳра ки гирифтан, чарогоҳ намон, маҷбур шидем ки Полный распад шава, брава нол шава. Ҳозир як дона гӯсфандам намеёвӣ. На ҳамун 5000 моли майда. Э бародарам, чарогоҳра гирифтан гуфтестам, зад кадан. Сари гӯсфанд 5 сомонӣ моҳона метӣ ки бичара молат дар уҷа. Бизнес дар болои сари мардум кардан. Мефаҳмӣ ту тоҷикира? Гӯш ки гуфтам ку як соҳибкори ҳирфаи кордон омадааст, гирифтааст, ҳуҷҷат кардааст ба номи ҳамин кордон ҳечи кардагӣ нест, ҳирфаи кордонот омадагӣ аст. Авлоди Раҳмонов ё тааллуқ ба авлоди Раҳмонов дорад. Замина гирифтааст, мегӯяд ки гӯсфандат бичара, 5 сомон бите моҳона сари гӯсфандат. Набоша намечара, мон алафо бупусам биравад. Ҳама кордони ҳами аст, кордони ҳами аст, ҳами кордони кордони соҳибкор гирифтааст. Ту чӣ ба да вақтиш накардӣ ҳуҷҷат? Барои чӣ ҳамун замино фурӯхта мешаванд? Заминои чарогоҳ барои мардум барои чӣ фурӯхта мешавад? Халқӣ аст, уҷа миллат бояд гӯсфанд молша бичарона ва аз пӯсти ӯ, аз ахлоти ӯ гов, аз гӯшти ӯ гов, яъне ки бозори дохилӣ бояд истифода баранд. Мефаҳмӣ тоҷикира? Замин замини халқ нест, ҷура, замин замини давлат аст. Ҳуҷҷат давлат чи аст? Давлат Эмомалӣ, давлат замин замини Эмомалӣ аст. Давлат халқ, давлат и халқ давлат аст. Эмомалӣ давлат нест, аст куҷо гирифтира? Ман бахшиш, ҳами биза бугӯ ки чӣ паданалат омада ҳаминҷа мавзӯа дига кай рақси бозӣ гиҷо шид? Рақси бозӣ гиҷо шид? Ин паданалат даромадаи сари мардума то бита чӣ хеле ки мефаҳмониш, ин паданалат мегӯяд ки як соҳибкор харидаш. Намефаҳма ин ба номи Худо хубакия дар реза мекашад. Рақси бозӣ нигаҳ кида. Ин бародар мегӯяд ки, ин бародар мегӯяд ки мақсад ки мардум ну их гуфтаям гапо падалши. Замин замин давлатай. Ози Эмомалӣ Раҳмон ҳам миллатай, ҳам давлатай, ҳам падарай, ҳам модарай, ҳама чи аст. Замин замини ҳамуа ва кад мефурӯш мефурӯшад. Ин миллат ҳақ надорад. Замин давлатай, мефаҳмӣ? Ин фикр намекунад ки давлат вазифа дорад ки миллата молша ҷобаҷо кунад, миллата ҳуқуқша ҷобаҷо кунад, миллата ҷои кориш бития. Ин намега. Барои ин давлат гуфта ҳамин авлодиро дар назар дорад. Ҳасан, Ҳусейн, Ҳайдар, фаҳмидӣ? Ана бародар ҳаминро дар назар доранд. Оз дар Тоҷикистон киян ҳамион охи? Парлумонаш духтаршай ҷура, ана раиси шаҳраш бачашай, худаш сарфармонде 11 та. Бобои Одил, бародар Ёвонӣ, дар бораи рақс ягон гуфтанӣ дорӣ? Яъне аз нигоҳи худат ами бача рақсондан чӣ ҳаст? Фикр назарта дар ин бора бугӯ, баъд хайрхуш кунем қати худат. Ма қаблан фикру назар ма гуфта будам, баъд як чӣ гуфтем, ӯ рӯз Оятулло Гиёев гуфт ки вақте дар Тоҷикистони нав ду баромад карданд, шумо ҳамаи худи бачабозиро бояд тасмим мегирифтем, дар сурати ғолибият омадани гурӯҳи 24 ки сари қудрат омадан дастгирӣ мекардаин. Ҳамин мавзӯъ дар шумо чӣ мегӯем, бародар Астанаев? Ё Астанаев, вай фоида надорад, ба Худо раҳм ба миллат надорам. Валло ай гапзанишу ку Астанаев, раҳм тамоман. Рақсу бозӣ, бародар, фикр назари шумо кӯтоҳтар, иншолло ки то ки дар дигарон. Фикр назар ҳамин якай Акмал ки ба Худо қасам, на ҷои ханда шай, на ҷои шӯхӣ шай, ҳамин кора серьёзно вай паҳм бурдан дар кори барномаро, барои оне ки дар ҳақиқатан рост мегӯед, чандин тоҳош ба чишмои худ мо дидем, дар ҳамин мақсад ба ҳамин касал мубтало шудагиян уже мардум. Рақс бозиш наге, ҳамин бигӯе ки нагла ки барои чӣ ки имрӯз дар Тоҷикистон ҳамин қавми лут бисёр шуда, аз дасти ки, аз дасти Раҳмонов. Ташаккур, бародари азиз, Худо нигаҳбонат. Иншолло ки бародар бобои Одил бифармоӣ, ки буд революсия? Бародар революсия бифармо. Бори дига салому алайкум. И Эмомалӣ Раҳмон ҳами чи иду ҳами хе чи вара халқа фиреб мекунад дар ин вазъият. Гӯё ки ин барои дигар миллатҳо бинанд чӣ хел мо хуб зиндагӣ мекунем, чӣ хел ва ҳатто ин ҳама барои миллата фиреб кардан аст. Раҳмон дигар давлатҳо меравад Аврупо, чӣ хел мегӯяд ки халқи ман хорай мегӯяд, камбизоат бисёрай мегӯяд, мада ёрдам кунед мегӯяд. Ӯ миллионҳо доллар ёрдам мекунад, ба кисаи худаш мегирад. Ин гуна ин ёвонӣ, астағфирулло, ёвонӣ гуфтам, Мақсад ин ёвонам набошад, ин буза ин просто. Чишмаш курш дига. Бародари Варуча, шумо ҳам як шаҳрванди Тоҷикистон қабул доред, ки ҳамин ҷавонро, ҳамин бачаҳоро бурон рақс доранд? Ака, ман мусалмонум, ака. И на только Тоҷикистон, тамоми марду намезебад рақсу бозӣ, ин фитрати мардида туғри намегирад, ака. Ҳам чи як шаҳрванд чӣ ана тавсия доданед ба ҳукуматдоро? Ба ҷои ҳамин рақс чӣ кор кунанд? Ҳамин ҷавононро чӣ кор кунанд? И ҳукуматдоро ягон вай тавба кунанд, агар вақташ бошад, тонанд. Ягон тавсия надорӣ? Ягон тавсия надорӣ? Иҳода чӣ тавсия метӣ? Иҳо гӯшашон кара, чимашон кура, гунга, чӣ тавсия метӣ? Фақат чоплусӣ мекунад Раҳмоновта. Чӣ тавсия метӣ мақсад? Охир сухан ягон чӣ дошта бошӣ, бифармо, бародар. Охирин сухан ҳамин ки Қуръонда баргардед, бародаро. Суннати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалламда баргардед. Ин ҳама хӯрӣ, ҳамин ду чиз дур шудем ва ҳама хӯрӣ ҳастем мо барои ҳамин, ай бародаро. Ана баъд бо чӣ мегуфта будам ҳозир, як минут. Ҳамин тоҷик тоҷике монед. Мо на тоҷикем, на тоҷ, бас тоҷ надорем ягон тум сарда. Валлоҳи қасам мехӯрам, ягон тум тоҷ надорем. Мо мусалмонем. Лопатка дорем дар дастамон. Ҳо, ҳамин лопата дорем, ҷуроб дорем, мерӯем, короче, тоҷ надорем, короче. Аввал тоҷикистонӣ будем, ҳозир лопатка дорем, лопаткаистонӣ мешем. Ҳамин Раҳмонов фиреб карда, ки мо тоҷикем, тоҷ дорем, гуфта, дигар мусалмоно фиреб карда, мисол моро аз дини ислом дур кардия. Ин фиреб ай, бародаро. Ин мо тоҷикам нестем. Аз як форсизабонем, ака. Мақсад ин Қуръонда баргардем, суннати Расулуллоҳда баргардем, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Ин ҳама балоҳо аз дасти худомо аст. Ташаккур, бародари азиз. Зинда бошӣ, бародар. Иншоалло Худо Хоб, нигаҳбон. бародар, бародар, бифармо. Баҳодур. Бародар Баҳодур. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Мавзӯтон дар бораи чи ай? Ман Ҳам рақси ҷавонои бачаҳое ки рақс мебаранд. Мавзӯъ дар бораи дар Афғонистон як ҷавона либоси духтарӣ мепӯшонанд, мерақсонанд, мегӯянд ки бачабозӣ. Дар Тоҷикистон талпа ҷавон аз стадион мебароранд, бозӣ медронанд, номи бачарақсонӣ. Яъне фарқ байни ҳарди ҳамин чи аст? Дар уҷам як гурӯҳ инсон мешина, бача бозӣ мекуна, кайф мекуна, ҳаловат мебара. Дар иҷа як гурӯҳ ҷавоно дар стадион мебироянд, рақс мекунанд, плакат мебардоранд ва якчанд инсон ҳаловат мебара, кайф мекунад. Инҷа ман бугум, ака. Бугу, ака Баҳодур. Ака, як гап пайда. Ози ӯ як бародар як комеш буд, ман рост як гӯш кардам, надидам, гуфт ки мо тоҷик нестем, тоҷ надорем, чи чизе гуфт, нагу, бо фикри ақида ҳар кас ҳар хел аст. Ман ба бовари комил мегӯям, ки мо тоҷики тозаем, бояд ҳамин калағавси Раҳмоновро решаша биканем. Чӣ ҷой паноҳӣ бояд то ҳеҷ вақт мо тоҷик нестем. Чӣ хел тоҷик нести, бародар? Кадом забон қад гап зесад? Не ки бояд бародар Баҳодур, и Рамон и фикр назарша гуфт. Ҳар кас фикри худша дорад, бародар. Назари мо дар бораи ҳамин рақсидан, яъне бигем ки ҳамин бачаҳоро бироварда рақсондан чӣ ҳаловат дора барои Раҳмонов ва ира чӣ хел пешраҳша бояд мо бигирем ки ҳаловат чания ки ба фикри ҳаловат шама худаш медонад. Раҳмонов ба фикри худаш голубой. Раҳмонов ҳамин ба фикри ман фақат ҳамин мирғоро мехоҳад ки дар пеш рақс кард, кайф кунад. Рақси духтар баъд чи бо рақси мардако дар бегузашта. Як табайта понз мегира, ҳамун раққосое ки хиш мекунад, ҳамун бачаҳое ки рақс мекунанд, ҳамун мега айнамун як ҳамун қош сиёш буги бидроиса. И чӣ бало? Бояд мардак бояд рақс накунад, рақс бозӣ қад нишон ната, бояд амал қад нишон бида. Не ки гап дар чӣ мерава, ака? Ҳамин як ду рӯз пеш як ду се фанати қад гап зан, мо агар ки худое шава ки толибон бизана, мо дар бари толибон месем, Тоҷикистона уже фалон бемадон мекунем, мезанем да қати толибон. Ман ҳамин гапи ман ҳамин аки ака бес я медонам ай мавзӯтон биромам, ҳамин ман ҳамин мегӯм ку ҳамун коме ки агар нияти бад дора ба ҳамун ватанаш, ки ҳамин ватанша уже барои як Раҳмони пидарас шуда ҳамаи шермардоро уже дар бари толибон месем, ман мезанам против давлатам. Мо бояд як фикр кунем, ки Раҳмонова биканем решаша. Чӣ дар кор медоред хита нишон мети фанатик, ҳеҷ кор намеояд агар ба толибонча як. Не ки гапи ман ҳаминҷа мемонад, ки Раҳмонов номард, халқа 30 сол рақс бозӣ нишон дода. Бояд заводи фабрика нишон бида. Ӯ шуури моро дига ҳисоб бурда, шуури бачаҳои моро дига ҳисоб бурдагия. Не ки ами инами нав Кулоб рафтанҷа як ҷураи ман мегӯяд, короче, бояд духтарчаи ман ҳамун стадион дар чӣ мекард? Гуфт, ман зани Раҳмонов фалон кардем. Раҳмонов кия, ки ман духтари ман меравад дар чизи ӯ чӣ мекунад? Ман мардаки фарзандор, ман духтари ман барои Раҳмонов бибурад, ман медонам чӣ корш мекунам. Раҳмонов кия барои мора? Як акай тракториста, тракторист мемонад. Барои мора ака ман миллатчигӣ намекунам, маҳалчигӣ намекунам, не ки барои халқи Кулоб ака. Раҳмонов ҳамун акай тракторист мемонад, ҳамун тракторист ҳаст. Дигар ягон чӣ наме. Ман барои чӣ мегӯм, ки бояд як куркен сарҷамъ шавем, уш нагӯяд, ки тоҷик ман нестам. Мо ҳамамон тоҷикем. Бояд як зоти нопока решаша биканем. Бародар Бодир, дар анҷа дар гапа як чи ман илова карданӣ ҳастам. Ман бигӯям, мухолифи сиёсати Раҳмонов ҳастам, мухолифи шахсият нестам. Агар ки дар ватани ма, фарқ надорад, толиб аст, узбек аст, қирғиз аст, кадоме ки ҳамла мекунад, ма дар бари Раҳмонов мерам местам, ватан ма ҳимоя мекунам. Ма ака, ма як гап гӯ, ман дар бар Раҳмонов наместам, дар бар намун шермардое ки яроқ мегиранд. Имрӯз ки Раҳмонов легитимно, нелегитимно раҳбар аст, ман мухолифи сиёсатш ҳастам. Ман мухолифи зана, духтару, оилаву бачаш не. Сиёсат, кадомеш ки дар сиёсат неправильно аст, ман мухолифи сиёсатш ҳастам. Дар ватани ма фарқ надорад, толиб ҳамла мекунад, кадоме ҳамла мекунад, ма военный формаро мепӯшам, яроқа мегирам, дар бари Раҳмонов чих местам, ватан ма ҳимоя мекунам. Мард ака бояд Раҳмонов фарзанди ӯ ҳеҷ вақт яроқ намегирад бидрояд. Ӯ як мирға. Бояд мо шербачаҳои ватан бояд як кор кунем, ки ҳеҷ вақт бародаркушӣ нашавад. Против ком одаме ки зидди ватани ман мезанад, ку зидди решаи Раҳмонова бояд биканем ака, ки ин зоти нопок. Ман гуфта истодам ку Раҳмонов ин геморрои худмон аст, мо худмон решат мекунем, ида ҳеҷ ҳақ надорад лезить карданда. Не ки коме ки агар ватани ма да чашми ало мекунад, ма имрӯз Раҳмонов ай раҳбар, легитимно, нелегитимно ҳамуҷай, ман мепӯшам формара, ӯ рӯз ман сиёсата як тараф мемонам, местам, ватан ма ҳимоя мекунам. Чӣ мегӯяд, ки ман мерам пати толибо местам, мезанам, ӯ коме кришаш рафтагӣ аст. Ватани мада як инсон қати бия бидорад. Ӯ душман аст, ӯ хоин аст, ӯ хиёнаткор аст, ки ватани худашда ҳамроҳи дигар каса мегира, медорад. Ӯ хоин аст, ӯ душман аст. Очаи ма зиндагӣ мекунад, дар ватан хоҳари ма зиндагӣ мекунад, дар ватан авлоди ма зиндагӣ мекунад, фарзанди ма дар ватан зиндагӣ мекунад. Ма як инсонро бигирам, ҳамроҳам биёрам барои Раҳмон. Бародаро, микрофонотонро маҳкам кунед. Кадомира микрофонаш ҳаминҷа бигӯем, ки гирёна. Ма ба як одама бигирам, ватанам биёрам. Дадош, накунед. Тучи Шарипов. Тучи Шарипов, микрофон дамад. Ма як одама бигирам, биёрам ватанам, ма Раҳмонов бизанам. Уҷа як Раҳмонов нест, уҷа миллат аст. Уҷа ки яроқ даромад, уҷа миллат страдать мекунад. Раҳмонов страдать намекунад. Раҳмонов полный гирдиш маҳкама мешина, вертолёт, самолёт шуда, ранги Ашраф Ғанӣ ворӣ мегреза, мерава. Уҷа уна уҷа очаи ма, очаи ту, хоҳари ма, фарзанди ма, фарзанди ту дар уҷа страдать мекунад. Ман ира раҳ наметавам, ки толиб бия бидрояд дар ватани ма. Ака, як вилояти Афғонистон намеравам ба. Як гап, як ҳамин чизи чизиш дар дили ман мондагӣ ку мега, ки ман намтари пӯст мекунам любой ша. Гуфтум, бародар, ту ҳамин намтари гап мезанӣ, гап қатива и тариқ и фикрора накунӣ. Кира пӯст мекунӣ? Бо бародари хита пӯст мекунӣ? Барои чӣ? Худое ки дар ватани ман ҷанг нашад, дига ашки ягон модар нареза. Тоқа мо мефурам, ки як сарҷам шем, бирем, бояд Раҳмон бигем, ки ту вақтча тракторист гуфтӣ, ай куҷо омад молу мулки қасри қалай ту, ай куҷо омади? Як Исмоил наркоман уже куҷои дамешна, фақат таъриф мекунад, 150-ум намечиша уже сақаша задесам. Натари гапора мега, ин ин даюси Исмоилаш бояд қапидан дар кор, дар пеш апа хоҳарша чӣ кор бикунӣ ки бигӯинам таи кор маъқулай туда. Ю нами Исмоил як пидараз, як пидафилай буда. Бояд анаи одаморо уже чӣ кунанд. Ҳеҷ вақт пропагандаи мо бояд, ака, пропагандаи мо бояд барои халқа муттаҳид кардан. Арраҳмону халқа пароканда кесад, молу мулки халқа дуздидесад. Бози як гуфт ки соҳибкор меояд заминҳоро мехарад. Соҳибкор як Нусрати Бетурчик ҷо омад, сумаш номаш Нусрати Бетурчик. Амони калуш ҷо омад, суми ки я дунё дара сума гирифт ҳуй хурд рафт. Ҳамида як майда коргарои орган мо чӣ намекунанд, метавонанд, не ки даст пошон бастагӣ, ака, даст пошон бастагӣ. Ҳамин Нусрата дар ҷош ҳайне ки қапида будан барои заминфурӯшӣ, дар ҷош Исмоили Сидой меган ай Калинобод. Аммо Исмоила тела кард, гуфт брат, 2 сол меистӣ, мебирои ҳама 100% мешавад. Дар ҷои худаш Нусрат ура тела кард. Неки ҳамҷа бачаҳои Кулоб қапида будан, бачаҳои як прокурори Кулоб қапида буд, мега ки ин номард, мега ҳамин Раҳмонов дар барш, агар не моира мега қатъи қасри қалай дар ҳамин пеши ҳамин чӣ кагиай ку пеши рӯ пари институт сини Ламаносла, мега мо дар ҳамин қаср қалай меорем сағирагалара сар метаҳем, ай сағира ҷои и хонаи ту сағира хона, хонаи ту нест, номи ту Нусрати Бетурчика, як хоначара метаҳам куни зана дар як хоначара метаҳам, дигар хона дарта уже мегиранд як сағира хона, мегӯянд хна куни тирмара ҷо мекунанд. Ҳазорон 3000 4000 заминои гектари қирғана фурӯхтагиай. Кӯи як ду як одам мега ки Нусрат чӣ ко кесай. Дар Тоҷикистон мо бояд 10 15 Лексус қад нагардӣ, ҳайне ки миллат дар найтари бадбахтӣ аст. Не ки Худованд нигаҳбон то боша, ака. Ма хитой ма ба он одамои пропаганда мекунанд ки мо мерем дар бари толиб месем, ба мақсад то намерасем. Инами ма ҳами ба сихти дил мегӯм ки коме ки ният бар ватанаш хиёнат дор мекунад, мерад дар бари толиб ба зидди ватани худаш мезанад, ба мақсад то намерасӣ. Инами иншоалло ма ай Тегир ором бош. Дор мерасам. Давай, Худо нигаҳбонтон, ака, ассалом. Худо нигаҳбонат, бародар Баҳодур. Ин фикр назари Баҳодур буд. Албатта ки ман фикр ҳастам, ҳеҷ вақт бигем ки бегонара барои нобудии Раҳмонов мегӯм ку ман наметавонам пайдо кунам ҳамон хеле одам, не ки ман хеле инсоне нестам, ҳатто ки предложениям будагиай манда ки ёрдамат мекунем. Ман гуфтам ака, ҳазор раҳмат, ташаккур, ту давлати худта дорӣ, ту геморрои худта худат ҳал ки, ин Раҳмонов геморрои мо аст, мо худмон инро ҳал мекунем, ту лезид наки дар иҷа, мада ёрдамтам дар кор нест. Ҳамин Раҳмонов 300 сол дига ҳам беста дар ҳамҷа ку ёрдами ту мада дар кор нест. Хуб, бародар, кадомиш навбати кадомиш буд? Муборизо ба пеш бифармо, бародар. Ин бародар нест. Хуб, бародар, ана Туйчибой Шарипов, Туйчибой Шарипов, и бародарам ана нест. Хуб, иҷада ҳамватан. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Мавзӯъ дар бораи маршировка буд, хато накунам. О, рақси бозии афғонию рақси бозии тоҷикӣ. Рақси тоҷикӣ. Дар ин рақси тоҷикӣ на танҳо студентҳо, балки сарбозо ҳам иштирок мекунанд. Онро ҳам маҷбур мебаранд. Сарбоз ба ҷое ки тирпаронӣ бирава, яроқа ёдгирӣ бирава, ба ӯ рақс нишон метанад. Хуб, шумо чӣ пайғом дорен ҳамиёда, чӣ гуфтани ҳастед? Яъне ин чӣ ҳаст аз нигоҳи шумо, фикр назари шумо? Фикри назари мо, сарбоз бояд ки аз пайи машғулияти дарсҳои ҳарбӣ бошад, набояд дар маршировка бирава. Ин хато, қабул надорем мо инро. Яъне рақсидани ҷавонҳо чӣ? Албатта ки сарбоз ё ки студент ҳамаш ҷавон ҳастанд ҳозир, ягонта мегӯем ки пиронсол нест. Студентҳо, студентҳо, яъне студентҳо. Ин кори хато аст, ин як роҳи бесавод кардани мардум аст. Шумо бародар ҳамватан ба мақомдоро чӣ тавсия метиҳед, бояд чӣ кор кунем? Ино ягон тавсияи моро қабул намекунанд, накарданд то ҳозира. Ҳамчи як шаҳрванд як тавсия шуд, ки ҳамчи як шаҳрванд ки камтарак номус дар саршун биёяд, дар дилшун биёяд, дар вуҷудшун биёяд номус. И ягона тавсия фақат инқилоб, и ягон тавсияро на қабул мекунанд, на ягон кори хуб мекунанд. Ё ай раиси ҷамоат саркаргӣ то ҳамун баландтаринша ҳамаш як кор, як вазифа доранд, тамом. Ба ҷавоно чӣ гуфтанед? Ҷавоное ки маҷбур мекунанд, мебарандшон рақс, яъне о чӣ кор кунанд? Ба оно чӣ гуфтанем? Ба оно хай ба хотири диплом шуда ки сарзанишон накунанд, мераванд, маҷбур ҳастанд. Не ки хай агар ба тавфиқ ба имон боша, метавона ки нарава, ба ҳамаи корҳо даст бизана, ё ки гӯем ки аз ватан фирор куна, ё ки ба Россия бигреза, метавона ки нарава. Не ки дар он сурате агар бихоҳад ки диплом бигира. Хуб, бародар ҳамватан, бахшиш, камтарак дига ҳамун диплом ҳамун дар корш мешавад дар оянда? Дар оянда. Барои ҳам диплом ҷун мекунад, марг мекунад, сум метия, пул метия, ҳам дар корш мешавад? Ҳар ҷое коре ки кор кунад. Ба фикри ман ки на он қадар дар кор мешавад. Ман худам аз он нафароне будам ки мехондам, ба мисли дигарон ба Россия омадам, дигар давомам надодам, ҳамун хел монд. Агар чӣ хуб мешуд ки ҳамун вазъият медошт, меомад дар хориҷа мехонд. Ташаккур, бародари азиз. Иншолло ки боз фикр назари дигарро фаҳмем. Поён додам зиёд аст. Иншолло умедворам ки моро аз ютуб бигем ки пайгирӣ мекунем. Чор Саидова, бифармоед. Хуб, Чароз, апай Чароз. Ассалому алайкум. Ошкор меояд ки даф. Чанд вақт шид бедарак буд. Бисёр хушҳолам. Саломаттон хубе? Проблема бисёр бисёр шуд барои ман, баромада натонистам. Хеле проблема дорам барои Худованд мушкилотро осон бигардонад. Бале, апай Чароз, ҳамин рақсидани ҷавонҳо дар пеши Эмомалӣ, яъне бачарақсонӣ, дар Афғонистон ҳамин чиза бачабозӣ меноманд. Номи ҳамин рақсидани бача дар пеши бача дар Афғонистон бачабозӣ мегӯянд. Ин чиз дар Тоҷикистон маршировка ном дорад. Фикри назари шумо? Фикри назари ман, бачаҳои мо просто ҳозир як тарафа мегӯем маҷбур ҳастанд, маҷбуранд. Барои чӣ ки нараванд, диплом намедиҳанд, университет пеш мекунанд. Барои ҳамон маҷбуранд. Дуюм тарафаш бевиҷдону беимон ҳастанд, ин мард нестанд. Ино мард мешуд, виҷдонашона намефурӯхт. Мард шав, мард шав. Инсон як бор меоянд, як бор мемуранд. Пеши як таппак баромада рақс бозӣ, як диплом бозӣ намекунанд. Пага ҳасти нести, ҳа, пага ҳасти нести, Худованд медонад. Ҳоли ту зиндагӣ ту пешаш. Ту ҳоле намедонӣ, ту ҷавон ҳасти, зиндагӣ туро ҳоле ино надидай. Ҳоли зиндагиро медонид, ино намебурома рақс бозӣ намекард. Заррае ки виҷдон дошта бошад, заррае ки имон дошта бошад, мусулмон бошад, ин буромада рақс бозӣ намекунад барҷо, ҳатто ки духтароям. Ҳозир модараи мо, падараи мо ҳозир чӣ мегӯянд, бесавод кардаестай фарзандаи худошонро. Шермардаи ман гуфта калом мекунад, ба рафта рафта мана гапи таппа, гапи манавин фармонои таппа ва гӯш мекунад, наравад турма гуфта тарсидани. А тарси бисёрай халқ ба. Натарсен халқ, барои чӣ метарсен? Ман намедонам. Шумо халқ ҳастен, ин як инсонай. Халқ набошад, таппак ҳеҷ касай, оилашам ҳеҷ касай. Мо халқ ҳастем, ҳамҷам шавем, якҷой шавем, муш шавем, натарсем. Уҷи тарси басай. Ман гуфтани гапи ман ҳамин буд. Дигар ҳама гапе гуфтем, гуфтем, дигар ҳеҷ гап намондай. Беимону бевиҷдонӣ бисёр шудаистанд. Ташаккур. Мебахшед, дилам бисёр ғам шуда буд, барои ҳамон баромадам. Дар одам ҳаст ага? Дар та одам бисёрай. Биё, агар апай Чароз, Худованд нигаҳбонат боша, хуш ба ҳолат. Апай Чароз, дар Фейсбуки ман бинавис, апай Чароз, Акмал Астанаев. Нависта будам, ҷавоб надоден ака, барои ҳамон хафа шудам. Не, оз истен, оз истен, оз истен, барое ки шумо шояд, ман инҷа чандта Фейсбук дорам, якташ фаъол аст, дигариёша ман хомӯш карда мондагӣ ҳастам. Айнан анами акс дар амо чи. Аҳа, фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Айнан анами акс. Аҳа, медонам, медонам, менависем обязательно. Шумо анамида бинависем, ман Чароз гуфта, ман ҷавоб метам шумо, да ман гап дорам. Ана, ташаккур. Дар паноҳи Худо бошем, Худованд нигаҳбонаш шавад ҳама. Ба шабу хуш шумо ба. Ташаккур, ташаккур. Иҷа ҳамин як негрҷон чизе гуфтани аст, бобои Одил. Салом алейкум, бародар Одил. Бобои Одил. Ман бародар Одил дар яда сухан доштам. Хуб, то омадани бародар Одила як дақиқа мо Тоҷикистон. О, салом алейкум, ака. Ва алейкум салом. Телефонам уфтод, Асанаев, бахшиш мепурсам. Бародаро. Бифармо, бародар азиз. Ҳозир бобои Одил як дақиқаи бародар Тоҷикистон сухан. Бародар Астанаев, мо ҳам як мубориз дар қатори шумо. Ман як чиро гуфтанем да, бародар. Ба ҳамин акай Одил илтимос, ҷора нагирен. Мезанем, телефономон гарм шудестай, зарядо мурдестай. Нагирен, як одам бибуроя ки як мнени нав бага. Бародари азиз, иншолло одаморо ҳамаро қабул кардем. Бародар Астанаев, ҳамин инаи докторай Балид, ина акай Одил дар ҳамаи барномаҳо ҳам хеле мекунанд. Нагиранд ҷора, бигиранд, як одам бибуроя, гап зана. Ҷо зиёд аст, бародар, шумо фикр назартона бигиред. Мехоҳанд барномаи худшона ташкил кунанд. Бародари азиз, шумо фикр назартон, бародар Тоҷикистон, шумо фикр назартона бигед. И кадоме ҳаст, нест, иҷара ман контрол мекунам. Шумо фикр назартона дар бораи ҳамин, бигем, рақсидан, яъне дар Афғонистон бачаро рақсиданша мегӯянд бачабозӣ ва дар Тоҷикистон маршировка. Астанаев, и передат, и ягон мавзӯъ нест. И шумо бимонем ки чӣ хел намуди ҳалли мисол чира бигирем, муборизара бигирем. Ё бача рақосид кард, бахшиш, Астанаев, Астанаев, бахшиш. Вақте ки фарзанди тира мебурора, раққоса мекунад, баъд ҳалли мавзӯъ дар чӣ мешавад? Раққоса фарзанди мара намебурора, фарзанди мара намебурора. Кира бировардаист бояд рақс? Ман намемонам фарзанд ма ки бибурора. Иқа ҷавоное ки бироварда, садҳо, садҳо, ҳазорҳо, ҳазорҳо ҷавонора рақс дорунда, айборон намоиш тамошо дора, баъд мефуратон ки набуроранд. Мефуратон бихе Полша, бихе дигар тай Россия, бихе бихезем бирен сиршон кунен, намешава. Ту чӣ кор мекунӣ? Дар мавзӯъ гап зан ку, чӣ кор кардам дар кор? Қабул дорӣ амира? Бихезем бирен, чӣ кор кардан? Шумо рақс мекунен, бозӣ мегӯен, ин ҳаме мешинен рӯзи дуруст. Амира, қабул дорӣ? Хило мегӯен, якта куни хеста надорем. Амира, худат қабул дорӣ? Надорум ягон чиша. Ман жда дорам ки кӣ мехеза. Жда дорӣ ки мехеза. Рақс, бозӣ, иш, як мавзӯъҳое мемонем. Шумо як намуди ҳалли масъаларо бимонен. Агар и ҳалли масъала набоша, и маршировка ҳалли масъала набоша, и қиматӣ ҳалли масъала набоша, ҳалли масъала. Хуб, и замингириҳо ҳалли масъала, и хуначапакиниҳо ҳалли масъала набошанд, пас чӣ ҳалли масъала? Бародар Тоҷикистон, бибин, аввал ки ҷавон пешаи мубориз шава, бояд ӯ аввал раққос набошад. Ака, мо не раққосем, не заминфурӯшем, не ягон чӣ. Як дақиқа, оли гӯш накардӣ то охира гапи мана. Аввал ки ҷавон бояд мубориз боша, худ шава ҳамчун мард эҳсос кунад, ӯро аввал ай рақс манъ кардан дар кор аст. Вақт шида як одам меояд дар як ҷой ислома даъват мекунад мардумда. Ҳама мусулмониро қабул мекунад, ки ҳеҷ ка намоз намехонад, хушиш намета намоз хондани биравад. Мебахши, бародар, як дақиқа, як дақиқа гӯш ки то охири гапа, як дақиқа охири гапа гӯш ки, бародар. Баъд як одам мега ки ман ҳаминора дар намоз даъват кунам, мега. Мега аммо камтара ғалат ҳам шава, мебахшена, як дақиқа бестен. Мардума мега ки бетоҳрат биен намоз бихонем. Мардум ҳама дига бетоҳрат омада намоз мехонад. Баъд як рӯз мега ки хай ҳамин намачид ки даромади, хай бор ҳамин даста мешӯй ку, хай ақаллан бояд даста бишӯй ку. Хай мардум баъд оста-оста дастшӯӣ омӯхта мешаванд. Баъд мегам ротон чиркина, миен якдигаритона ротона мебинен, хамия ротона бушӯен мега. Хамия баъд мега оста-оста хай ҳамата шушти, ҳами кунтам як бор бушу. Ҳамин хел карда одаморо оста-оста даъват мекунад. Яъне ба намоз, яъне туғрӣ мекунад. Ӯ вақте ки мегуфтанд ки пеш аз намоз рафтан одамо чӣ ба намоз намерафтанд, барое ки хестан, куношона шуштан, пошона шуштан, дастошона шуштан, тоҳра. Қиинии намоз дар тоҳратай. Дар ӯ шиштан Аллоҳу акбар гуфта хестан нест. Қииниш дар тоҳратай. Ҳозир ҳамин мардума муборизара бурдан қииниш сари ҳамо аст ки аввал ӯра аямо рақс бозӣ дилша биканӣ. Э бародар Асанаев, як дақиқа мара гӯш кунед, илтимос. Як 80-90% Тоҷикистон тайёрай. Маъни муҳоҷиро, мо муҳоҷироем. 80-90% муҳоҷиро тайёрай ки дар Тоҷикистон кай як тақартирқур мешавад, як кас мехезам, мо бихезем. Ай кай тайёр шидӣ бародар? Ай кай тайёр будӣ? Бес сози ҳамин сари масъала мо суҳбат кунем. Ака мо аз соли 15, ай 14-15 мо ба номи Худо гӯш мекунем. Вақте гуфтан ки Ҳоҷи Ҳалим хест, як дақиқа, вақте гуфтан Ҳоҷи Ҳалим хест, ту тайёр будӣ, дар куҷо будӣ? Э ака, мо дар Россия будем. Хоб. Мо 27 сола ки инами муҳоҷирем. Мо аями муҳоҷириам безор шудагием, аяму Тоҷикистону аму ҳукуматдорошам безор шудагием, ай хидмонам. Хоб. Ту ҳозир мегӯӣ ки худат бародар интизори кӣ ҳастӣ дар ин ҳолат? Ай ҳама безори интизори худат. Ина ман ай ҳама безор шидам, биромадам ошкор. Чаро ту инам хеле ошкор намебурам? Ака мешава вақтш ошкор бубурам. Охи мара гӯш кун, дар ҳолате мегӯӣ ки безор шидам, ина ман безор шидам. Ай Эмомалишам безор шидам. Ман агар хеле бигӯӣ дар сиёсати Эмомалӣ ман проблема надоштам. Мисол гирем. Ман баъзе дарҳои баъзе инсонҳоро ку нахел тела мекардам, ба шата мезадам, медаромадам. Ма дар Бобоев Шавкат Бобораҷабович вақти раиси шаҳри Чкаловский буд, одамо мерафтанд, она пушти дарда берунда очират меистоданд, ман мерафтам ку рост. Мегуфтанд ама Астанаев омад, дарша тақтақ мекардам, медаромадам, масъаларо ҳал мекардам, гап мезадам. Ман қатъи сиёсати ягон проблема надоштам, не ки вақте ки ман дидам ки миллат кадом азоб дар рафта истодааст, ман на хеле ошкор биромадам, баъд проблема пайдо кардам. Ҳамамон проблема дорем ака. Аями гӯш кун бародар, гӯш кун бародар. Аями режиме ки ҳозир рафтестай, гудаки говарагӣ проблема дорад. Хоб, хита чӣ ман мекунам барои ошкор набурой? Мегӯй тайёрам. Инсони тайёр пинҳон намешавад. Ма ай падарам метарсам, ай модарам метарсам. Бача, мо гуфти ҳам гапҳо мебахши, ай даруни санг пайдо шудагӣ. Аки шарт неста ки ҳамин ҳама бибуроя хича ишон бита. Охи инқилоб ҳамин ҳама мебуроя нишон метахча. Мо тайёрем гуфтестам. Ҳамин мардум ҳамаш тайёрай. Бародар, одами тайёр майлаш тайёр аст. Ина ашрофа меган тайёр аст, ина дигара меган тайёр аст. Астанаев, бародар, бихе ту пеш будро, ман ина қатита дабар ту мара бибинна. Ман тайёрам ба ай ҷонум. Рӯзеш мешава, нигоҳ мекунам ку ту дабари ман миёй, местӣ ё ки наместӣ. Аллоҳи биллоҳи қасамиём. Тамом, саломат бошӣ агар. Аллоҳи биллоҳи. Баъд як чизи дигара гуфтанем. Хоб. Як дақиқа. Шумо рақс бозӣ мегӯед. Э мардум, э мусулмоно, ҳамин президенти худтон, ҳамин Эмомалӣ Раҳмон дар Бӯстон раққос буд то солҳои 79-80. Дар ноҳияи Данғара районо ба районо Бӯстон мешид. Ҳамон 9 балл гирифтагӣ буд. Барои рақса. Барои рақси худаш мо не нафмонда. 9 балл гирифтагӣ буд. Раққоси ноҳияи Данғара буд. Ӯ дар дилаш дорад. Дар дил ҳавас набоша мега, синаҷунбонӣ чӣ суд? И коро и раққосагӣ нобуд. Я маслиҳате кунем ки чӣ хел инқилоб кунем. Мешава инқилоб вақте ки мардум ҳушёр шава, мардум. Ман барои чӣ гуфтаистам, ака Одил, мебахшед, хафа наша. Як каси дига бидроя ки ина телефономон гарм шид. Ба худо ду бор се бор дуромад мурд. Зарядо мурд. Як каси бидроя я мнение бига. Мумкин амо мнение амо истифода бибарем да. Шумо ҳама аме барномаҳо да медрои мембрем айзадара дуромадан метавонем ки як одам биброя кам боша. Мекорад я барнома худат ҳуй ку. Ташаккур бародари азиз. Ташаккур бародари азиз. Яъне ки худо нигаҳбонат, метавонӣ ки моро аз YouTube пайгирӣ кунӣ, барое ки барнома аз мо аст. Бародар Негрҷон, ина бобои дил омад. Салом алейкум бародар Одил. О, алейкум салом Негрҷон. Ҳамин дар кадом программае медурам, гап мезанам ё тамошо мекунам, ҳамин ранги шумо барои шермард бояд ҳама вақт дар бари янам хали бародарои Астанаев бошад. И касе чизе мега намега, ёра гӯш накард. Саломат бошӣ бародар азиз. Я тараф бародар Негрҷон, бобои дил да гуфта як гап та бигӯ, поён додам зиёд аст, ёрам қабул кунед. Нафаҳмидум. Ягон майда халиёш аҳамият натаи, мумкин ки бародар камтар қабулш накарде, эҳсосотӣ мегӯяд, чӣ мегӯям, тоҷикиро гум кардам дар ин Россия. Эҳсосотӣ мешавад. Ягон майда аҳамият натаи ва як ду рӯз пас фикраш бо дар ҷош меояд. Ман гуфтам як қатид гап занум, ягон номерот, ягон чита намедонам. Ман гуфтам як бор қатид гап занум. Саломат бошӣ бародар. Иншоалло ки рӯзҳои наздик зур гап мезанӣ. Умедворем ки иншоалло ки мо бо халқем, валлоҳ ки бо халқем, бо шумоем. Дарди шумо моро киштагие ки имрӯз овоз баланд кардагием. Худованд гапон бошад Негрҷон. Шит. Саломат бошед. Саломат бошед. Иншоалло ки оле бигем ки ҳам хел дар як студия қатӣ бобои Одил ана мешинем, баъд дар як студия ду каса гуфти ҳамун гапҳо, як ябора ду каса я барномаро мебарем қатӣ бобои Одил рӯзе шаба насиб кунад. Ана бобои Одил қабулшон кунам бародарро ё ки бигем ки дӯстои азизам, хеле одамо зиёд ҳастанд, аммо бигем подписка сист, лайк сист, ҳамаш сист, бовар кунед. Боз агар дар як прикола бимонам ку ҳам 200 000 просмотр мегирем. Бале, бале бародарои азиз, лайка бигзоред иншоалло, подписка кунед иншоалло. Мо барои худ мо мекунем. Сайки мардум ва гӯё ки барои мардум озодӣ дар кор нест. Бобои Одил қабулшон кунам ё ки Астанаев, пеш аз он қабулшон мекунед ҳамин бародаро ку мумкин ки як дарди худшо гуфтаниян, бигзор дарди худшо бигӯянд, дар охир баъд ҳамин масъала саволшон мекунем, охир суханшо дар ҳамин масъала бигӯянд чӣ мегӯянд, мегӯянд, баъд бибурем бираванд. Фикр мекунам ки дард доранд, да як як қабул мекунам. Бобои Одил худат кӯтоҳ кӯтоҳ гап зад, тез тез. Хоб, салом алейкум бародар Дурандеш. Бародар Дурандеш. Хоб, нест, диим ша. Нест. Холид ибн Валид, бифармо бародар азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Як бор дига бародаро. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Хай мо бародаро нав нав мо ҳам шумо дар якум нем дигим бора даромадистам шумо да мақсад оз як бародари тоҷикистонӣ биромад, Тоҷикистон нарисондагӣ буд ку. Мега Халид ибни Валид мегаам хеле зан. Мақсад ки мо якум бор даромагием, ӯ одаме ки мега ки мо дабартем ё мо тайёрем, ин ҳама тайёр нестем оли. Барои тайёр шидан ҳоли бародар хеле задан дар кор ки тайёр. Бародар Холид, бародар Холид ҷон, бибин да дӯсти азиз, иншоалло тайёр мешава, рӯзе мешава. Ҳар як чи пухтан дора ва рехтан дора. Мавзӯъ дар мо гап мезанем, мавзӯи бачабозӣ. Агар шумо мавзӯи бача мавзӯи бачабозӣ, бачабозӣ мена ҷумъаш дурӯзӣ мена ҷумъаша калтак не бо қад маршировка бародар. Мақсад бачабозӣ дар исломам якумш ки мо мусулмонем, алҳамдулилло, дар ислом мумкин нест. Мардак вақте мерақсад дар пеши чанд одаме ки дар темболе ки бигӯем ки як дар ҳукумати тоғут мақсад меҷунбонад хчада, и туғрӣ намегирад. Саломат бошӣ. Дар қонуни ислом ҳам туғрӣ намегирад, дар қонуни дунявӣ ҳам. И як чизи дигар гуфтаниям бародар, мегӯянд ки пушти поҳ зан тахти Кайковусро, сар ба душман де маде номусро мегӯянд. Барои чӣ мегӯянд? Барое ки Ҳамун боигарӣ, ҳамун мақсад, ҳамин Кайковус подшоҳ мегӯянд, да? Боигарӣ ҳамуро пушти позан сар та битевне ки номус танате. Ҳамин нанг номуси мардак чия? Нанг номуси мардак бисёр чизае не ки якташ ҳамин рақсай. Кадоме ки мерақса, темболи дар пеши як мардак мерақсида. Ин ай рӯи беномусия. Барои чӣ мерақсида, хеле намедониста ки барои чӣ мерақсида. Ман медонам барои чӣ мерақсад. Ё бечора намедонам барои чӣ мерақсад. Ҳам бироварданаш ки бирақс. Оя одаме гиря надорад, ку мегӯянд гиря кӣ. Баъд маҷбурӣ гиря мекунам, хелиам бародар. Хуш ба ҳолат бародар Халид Имомалӣ, дигар бародаро. Хоб, майли, саломат бошед. Дар барномаҳои дигар фаъол бошед. Худо нигаҳбонат. Хоб, ира муҳоҷир, кӯтоҳтар, кӯтоҳтар, иншоалло ки то ки дигарро ҳам қабул кунем, баъд нам хеле жалб нашавад. Салому алайкум. Алайкум салом. Фармо бародар. Беҳтарин мешавад ки мавзӯъро дар дигар ҷо набарем, бисёре дар дигар ҷо мебарем мавзӯъро. Ба Имомалӣ Раҳмонов истеъфо негир дафшо инҷа. Негир ҷӯр. Зинда бошед. Дигараш қабул бародар. Хоб, ина сар кардем. Хоб, Ҷамшед Шариф. Салом алейкум. Алейкум. Ҷамшед ҷон, Одил, Одил, чӣ ҳоли бародар? Сози хубӣ? Мешава, шукрона. Охи, мегӯ хиҷолат мекашам, имрӯз мебинам Раҳмонов ҷавонмардои тоҷика ге кадай. Охи, мегӯ рақс ҳам байда ки ту хонди ки ӯ раққоса шидан, охи, фуромӯш кардӣ? Бача, мо рақс хондем ки бародар Ҷамшед Шарипов, сари мавзӯъ, яъне аз нигоҳи шумо ин чизе ки як бача дар байни мардум мерақса, дар Афғонистон ира бачабозӣ ном мебаранд ва дар Тоҷикистони мо маршировка. Яъне фарқ байни ҳардуш чи аст? Ягон чӣ? Дар ин масъала Ҷамшед ҷон ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ худат? Як фикру назари шумо, яъне ки ин чи фарқ аст? Надорад беохи ки бародар Астанаев, ҳам фарқ байни ҳам бачабозии Афғонистону ҳаму мардако дар пеши Раҳмонов рақс кардан, ҳардуш ҳама як чие дар назари, ба назари шахсии ман. Тамом, ӯ ҳукуматдорои мо имрӯз дигар мардиношон ай кор баромадагия, фақат ҳам дигар қафоҳошон кор мекунанд, ҳамаро ҷомеа ранги худшон кардагиянд. Чӣ бигем шон дига охи? Айсари Раҳмонов сагаги вазири кумитаи амнияти дохилаш, маориф, фарҳанг, ноҳияву шаҳр, вилоят ҳамаш. Тамом, чӣ гуфтани ҳамиқа гуфтани бародар? Саломат бошед. Ташаккур бародари азиз барои фикру назари шумо. Зинда бошед, давай, вперёд. Нигаҳбонат. Хоб, кӣ боша бародар? Падари Чоплусо. Падари Чоплусо. Падари Чоплусо. Падари Чоплусо. Хоб, ба ҳар ҳол. Хоб, бародар ана Ризвон. Бародар Ризвон, бифармо. Хоб, бародар Ризвон Садиров. Содиров. Хоб, бародар Ризвон нест. Бобои Одил. Хоб, бародар дигар одам қабул намекунем. Охирон ҳамн поли роз дилта худат бугӯ ку, мисол дар ҳамин бора чӣ гуфтанӣ дорӣ худат? Хоб, бародар Астанаев, ман дар ҳамин рақсу бозии ҷавонҳо ба худ хуб як гиҷо мебарад, ё рақс гиҷо мебарад одама, киш мекунад, рақс киш мекунад вообще. Ин одамо нигаҳ кида фарзандора ба тирпаронӣ тавсия додагиай пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ки тирпаронӣ, оббозӣ, машқ, дигар чӣ, ё чӣ кор кардаистанд, раққосашо кардаистанд, миллата раққоса кардаистанд. Ҳамин раққоса гиҷот мебарад, дони худ гиҷот мехард. Хотя бы картошкакорш мекардан, пахтакорш мекардан амира. Хотя бы нами хеле бигум харпарварш мекардан, харпарвар. Ай ӯ раққосанд ҳамин харпарварш мекардан. Лекин ҷа гуфти бародар ки фарқ байни вай бозингарои раққосои Афғонистону раққосои Тоҷикистон иҷа як фарқи калонае бародар. Вале ягон бародаро ба инобат нагирифтанд. Вақте ки ӯ бачара ана мерақсонанд, дар чеҳраи ӯ ана як шакли занакӣ Аввал эҷод мекунанд, фаҳмӣ? Яъне ки ӯро латаш мепӯшонанд, кирташ мепӯшонанд, изори занакиш мепӯшонанд, баъд хотя бачаам ки боша, шаъну шарафи бачара камтарак чӣ кор мекунанд, паноҳ мекунанд. Шакли ӯра ба духтар табдил медиҳанд, ба духтар табдилш метиҳанд. Яъне ки шарофати мардака камтарак қадр мекунанд, мефаҳмӣ? Камтарак қадр мекунанд. А дар Тоҷикистон голи ҳамта бадтар аз ӯ, ман фикр мекунам, бадтар аз ӯ бошад, ба хотире ки уҷа нишондоди зане ки зан рақс карда истодааст, ӯ ҳаловат мебаранд. Ки дар Тоҷикистон ин мардо мисол рақс мекунанд, ба манфиати мард нест, ба номуси мард нест, ба аз нигоҳи мақсад ки мардум хуб намешавад. Мард чӣ тавсия дорӣ ба ҳамун студенту, ба додаро, ба бигем ки ҳамин инсонҳое ки имрӯз маҷбуршон мекунанд, ба ҳамин майдони рақс мебуранд, майдони ба ном маршировка гуфта, яъне ки бародар рақсонӣ мебарашон, ба ӯ додаро, ба ӯ бародаро? Бале, бале, ман шуморо фаҳмидам, ман шуморо фаҳмидам, бародари азиз. Ва аз аввал ки ин система худаш системаи мақсад ояндадор нест, ин миллата ба ҷое намебарад. Агар бихуна ҳам гаӣ шава, ку фоидааш надорад, барои ҳаққи дигарша мехӯра, хуни дигарша мехӯра. Духтурам ки шава, ки бояд хуни дигарша бихӯра. Кадоме ки шава, кумитаи замин шава, андоз шава, чизе ки шава нашава, вай хунд агар маълумот гирифт, ба хотире ки фасодай ино. Мо пештарам гуфта будем, ку вақте ки мо фарзандоро мехунонем, барои худмо як заҳр тайёр мекунем, як чизе тайёр мекунем, як дарандае тайёр мекунем, ки ӯ бояд ки банди пои худмоно миллата чӣ кор кунад, газа бихӯра, ба хотире ки система ҳамутарай. Ва ин ҷавоно ягон кор карда наметавонанд, бародари азиз, ба хотире ки Тоҷикистон як вакуум шидагия. Нигоҳ кун, вақте ки як фарзанд бечора тамошо мекунад дар мактаб, ӯро мебаранд, чӣ кор мекунанд, ҷаримаш мекунанд, ӯро мебаранд, маҳкамаш мекунанд барои як класс ё ки тамошо кардагия. Тоҷикистон як вакуум кардагиам, ки ҷавоно дастрасӣ ба иам ки надоранд. Мо аз бародаро ки якумин бор дар инҷа медироянд, мебинем, ки мегӯянд, ки мо ина аввалин боре ки дар барномаҳои шумо дохил шидем, моро дар Тоҷикистон ин хел мегуфтанд, мо даромадем дар инҷа, ҳақиқат воқеан вуҷуд дорад. Ман хеле одам будам, соҳибкор будам, дар уҷо хел мегуфтам, ман шуморо дидам, ки ба манфиати мо кор карда. Кадом сохтораш ки набошам, мисол мега, ки шумо пенсионер будем, мақсад шумо ба манфиати мо гап задед. Хоб, Тоҷикистон як вакуум. Барои ҳамин ягона ин миллата наҷот додан дар кор. Ташаккур, бобои дил, барои Худованд ҳамаи мо шумо розӣ бошад, иншоаллоҳ. Дар амони Худо бошед ва то барномаҳои оянда. Ман ташаккур, ман гуфтаниҳо дорам, иншоаллоҳ. Хуб, дӯстои азизам, ҳамватанои гиромим, тоҷикистониҳо, бигем ки ҳар як ҷавонҳо, ҳар як акаҳо, додарҳо, падарҳо, апаҳо, модарҳо, хоҳарҳо, ки моро пайгирӣ кардем, дидем, фикр назартонро гуфтагӣ инсонҳо, бародаро, акаву додаро, ҳамватанои азиз ва дигаре ки дар комментҳо навиштем фикр назаротона, бигем ки аз ҳаматон ташаккурӣ мекунам, аз замин то осмон миннатдор ҳастам. Ва инсонҳое ки подписаться кардем дар ин канал, инсонҳое ки лайк мондед, инсонҳое ки дизлайк мондед, яъне як бигем ки саҳми худтона, чи аз тарафи хубӣ ё ки чи ин ки аз тарафи нохубӣ, яъне чи ба дили нияти хуб ё ки чи ба дили нияти бад бошам, яъне як саҳми худа гузарондед, ё ин ки бо мо буден, шиштен, тамошо карден лайфи моро, қадр карден, чи ҳам боша ба фикри хуб тамошо карден, кадомет боша ба нияти бад тамошо карден, иншам муҳим нест. Муҳим ҳамия буд, ки биден ҳамроҳи мо. Шояд ки рӯзе фикрҳои шумоам гӯем ки иваз шавад, тағйир ёбад. Дар бораи ин гуфтаниҳои ма чи ҳаст? Вақте ки бача, ман чӣ хеле ки дар як баромаде ки гуфта будам дар бораи фарзанди худораҳматӣ Аҳмадшоҳи Масъуд, Аҳмади Масъуд, яъне ки фарзанда ё ин ки бачара тарбия мекунӣ ё ба ин ё ба он раҳ, яъне ки метавонӣ ки фарзанда ба ғурур тарбия кунӣ, метавонӣ ки фарзанда раққос тарбия кунӣ, метавонӣ ки ҳар тараф агар Направление бити ай мисли ҳамун дарахт, агар ки ҳамура каҷ кунӣ, банди каҷ калон мешавад, рост банди тахта монда дар бараш ягон поя монда рост калон мешавад. Яъне айнан бигем ки талаба будан як вақти хомии ҷавон аст. Бигем ҳамун вақт ба ҳар направление метавонӣ ки барӣ, метавонӣ барӣ дар як ҷое битӣ ки террорист шава бача, мафкураш ура дигар алиш карда намешавад. Метавонӣ дар як ҷое барӣ мони ки бигем ки барои чи инсонҳо мехононанд бачашона, барое ки таълими туғрӣ бигира ва оянда я мутахассис шава. Сараш наметавон ки ба ихтиёри худаш мутахассис шава. Барои ҳамин ин программаҳое ки Раҳмонов сари ин миллат эҷод кардагӣ ҳаст, рақс, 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 бовар кунед, дар бодрингам день рождения кардагием, ид кардем, рақс дорем. Помидордам день рождения кардагием, иди помидор рақс мекунем. Дар картошкаям ид кардагием, дар Тоҷикистон рақс мекунем. Ба тамоми сабзавотҳо мо ҷашн омода кардагӣ ҳастем ва дар ӯ ҷашнҳои сабзавотҳо ҷавонҳо мебироянд, рақс мекунанд ба ном маршировка. Ира номша дар Афғонистон бачабозӣ мегӯянд, яъне бачарақсонӣ, ки Раҳмонов имрӯз ба баҳонаи ҷашни помидор, ҷашни бодринг, ҷашни картошка, ҷашни пиёзу, ҷашни лаблабу, ҷашни савзӣ мерақсонад. Барои чӣ мерақсонад? Барое ки ҳуввияти мардонагии шуморо бояд бишканад. Ҳуввияти барои ин тараф тарбия карда истодааст. Заиф кардани шумо ҳаст, то ки шуморо оянда управлять карда битонад. Барои ҳамо ҳам шуморо яроқ нишон намета, шуморо ғурур нишон намета. Ман ҳамин рӯз як навор тамошо кардам, намедонам оли ҳамун навор куҷо шид, хостум ҳамуро бигирам, чӣ хеле шид ки занги телефон шид, биромадам, гаштам, пайдо накардам. Байрақи Ӯзбекистон, Туркманистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркия, Озарбойҷон ҳам хеле мондагӣ аст. Якчандта кӯдакчаҳои майда майдара либосҳои ҳарбӣ духтагӣ ҳастанд, байрақҳои Ӯзбекистону Қирғизистону Қазоқистону Туркманистону Туркия ва Озарбойҷон байрақҳошон ҳам хеле задагӣ, либоси ҳарбии ҳамун давлата. Дар дастошон ҳамун игрушка, автомат, пистолет, дар дастошон дурбинчаҳо. Ян ҳамун съёмка кардестанд ку, ҳами пош мемонам гӯдак кам хеле чангош биромадагиш. Як намуд ғурур тарбия доранда ӯ гӯдака, ки уна гӯдакчаҳои дигаре бибинанд ку ҳавас кунанд дар ҳарбиву дар ҳамин бигем ки ҳимояи ватанда. Дар мо чӣ кор доранд? Дар мо рақс бурдестанд. Ино ҳама программа ҳаст барои шуморо рақсондан. Картошкада ид кардагиянд, барои шуморо рақсондан савзиро ҷашн мегиранд, иди савзӣ кардиянд. Барои шуморо рақс заиф кардан, аслан мақсади ино ғурури шуморо заиф кардан аст. Бибинед, монен мусиқӣ, мусиқӣ, як рӯз мусиқӣ гӯш кунед ё ки як ҳафта мусиқӣ гӯш кунед худтон телефонтонда. Як ман камкам профессияи психолог, сексолог ҳастам. Як ҳафта наушник ҳамоне мусиқии фақат нами ғамгин гӯш кунед, заиф мешед, ғамзада мешед. Як ҳафта телефонтона монед, фақат инами бой без правила, ММА инамиро тамошо кунед. Ҳиссиёттон ку бедор мешава, яъне ки дар ҳамун стройкаам бош ку 2-3 сатила мегирӣ, я энерҷӣ пайдо мешава барои шумо. Ана ҳамин энерҷии шуморо мекиша Раҳмонов. Ин на ин ки мо ҷашни картошка дорем ё ки ҷашни пиёз дорем, Раҳмонов картошка пиёза дӯст медорад, ё ки мо ин чизҳоро истеҳсол карда истодем, ё ки ватани мо да зиёд аст, мо экспорт дорему мо бояд ира ҷашн бигирем. Ин ҷашнҳо танҳо барои заиф кардани шумо аст. Барои чи студента маҷбур мекунад, бояд студент. Барои чи солдата дар ҷое ки тир нишон бита, танка нишон бита ва мегиранд, мебаранд дар рақс, фақат параду ҳамин ки як косметикашона мекунанд, халос. Барои чи аст? Заиф кардани шумо аст. Ҳамун ғурури шуморо шикастан аст, ҳамун энерҷии шуморо паст кардан аст. Иммунитет мегӯянд ку, вақте иммунитетат паст боша, грипп мешавӣ, касал мешавӣ. Любой касал тура победить мекунад, любой маразм ку тура победить мекунад дар ҳолати иммунитети паст боша. Анамо иммунитети энерҷитам паст боша ку, любой мараз дар болот раҳбарӣ карда метавонад, барое ки ту заифӣ, ту ғурур надорӣ, уже автоматикӣ ғурурат мешканад. Вот барои чи Раҳмонов, яъне ки ин ҷашнҳоро яъне пай ба пай мекунада. Картошка буд мешава сабзӣ, сабзӣ буд мешава помидор, помидор буд мешава бодринг, ки дар ҳолати ҳаме ки ҳамаи ҳами як сезон тайёр мешава. Не ки дар зимистон мо мерем иди картошка ё ки иди бодринг ҷашн мегирем. Мефаҳмем барои чи? Барое ки ғурури шуморо поён кардан аст. Барои инаи и ҷашнҳо омода мешаванд ва ира номша баротон маршировка меган, фан мекунанд. Не ки дар асли и дар Афғонистон ира ном мебаранд бачабозӣ. Яъне бо шумо Раҳмонов бачабозӣ дора, аз хурдитон мерақсона шуморо, аз талабаи мактаб бидан, аз студент бидан, намедонам, дар ҳамаи ҷо шуморо чӣ кор мекунад? Мерақсона. Ира номша бачабозӣ меган, бачарақсонӣ меган. Вақте ки иммунитети ҳамо энерҷии ғурури шумо ки поён шидагӣ аст, барои шумо як чизи оддӣ аст. Барои як бачае ки номус дорад, додари ман нарафт, хориҷш кардан аз институт нарафт. Гуфтам: е бачаи, қадар пул додам, дохилат кардам, бирак сад нобуташ. Гуфти ҳамо гапо хай бугу, маълим, мебахши, дофи дига мерам, ози мазам нест, ягон бона ки бира, майна бира, пул бите, справка биги, касалам бугу, ягон кор ки нара. Гуфт: нея, ман чумо нестам. Гуфт: мара бирақсонани, ман раққос нестам. Ғурурш позволять накардам ура, мардиш позволять накард. Гуфт: сухт сум сухт, мерам дар Россия кор мекунам, не ки намекунам рақса. Мард, гуфт, любой кора мекунад, барои марда пазор нест. Гуфт: ака, гуфт, кӯча мером, туалет тоза мекунам, нон ма меёбам, мехӯрам. Ин мардии ма аст, ки бояд ман нон ма биёбам, не ки дар пеши як кас рақс кардан ин мардии ма нест. Гуфт: ба рақс нон ёфтам накард, намекунад. Рост мега я тараф. Барои ҳамо тавсияи ма ба тамоми ҳамватаноем аст, ки ҳамватанои азизам, кӯшиш кунем, ки ҳамо ҳуввияти мардонагитона Раҳмонов заиф накунад. Накунен ширкат дар ин. Яъне Раҳмонов аз хурдӣ бо шумо бачабозӣ накунад, бачарақсонӣ накунад. Аз ин чизо худтона дур бикашед. Падаро, модаро ва ғайраҳо ҳастен, ҳеҷ вақт роҳ натен, ки бачатон заиф бошад, бачатона ҳуввияти мардонагиш нобуд шава, заиф шава, рава дар пеши як мард барои кайфу сафои ӯ фарзанди ту бирава бирақса. Хай, духтарам боша, мегӯй, хай, духтарай. Яке дар ҳолати бачат мекуна ин кораку, ин номус на танҳо дар ӯ бача аст. Шояд ӯ бача хом аст, шояд ӯ бача ёш аст, шояд ӯ бача дарк намекунад. Ин номус дар худи падар меоя мерасад. Агар падар ҳуввият медошт, агар падар хеле мардонагӣ, ҳуввияти ғурури мардӣ медошт, бачаша намемонд. Мегуфт: хориҷ мешава институт, тирма бира бишӣ, бира зиндон бишиву, агар ҳами барои рақс карданат, барои рақс накарданат баран зиндон кунанд, ҳамура ба кала бигиву, не ки дар пеши ҳамиё рақс накун, ту мардакӣ. Яъне ки дар инҷа аслан ҳуввияти падар, ҳуввияти, бигем ки, ака, ҳуввияти, барое ки ино заиф шидагӣ ҳастанд, поён ҳамин иммунитет нест, поён фуромада рафтагӣ аст. Мо намебинем ҳамин иммунитета дар Тоҷикистони мо, ки як студентҳои мо як иммунитети мардонагиш боло бошад, бигӯяд: чикор кардест, чӣ ба ман рақс мекунам, барои кӣ? Барое ки Раҳмонов бия иҷа кайф кунад? Президента омада, о кори хича иҷро куна, бирава. Ман рақс намекунам, ман бояд дарс ма бихонам. Инами хел буд, ҳамватанои азизам, ин гуфтаниҳои ма дар охир буд. Яъне ки аз ин мавзӯъ ман таҳқир кардани як ҳамватанма ё ки як студента ё ки як, бигем ки, одами дигара ё як марда таҳқир карданӣ набудам ба ин гапам. Яъне таҳқирам накардам, аммо Ҳамин чиза бояд дарк кунад. Вақте ки инсон дута банкада агар чизи сафед боша, якташ шакар, якташ намак, то ин ки амо агар намака ё шакара гирифта дар забонат назанӣ, намефаҳмӣ, ки кадомиш намак аст, кадомиш шакар аст, барое ки ҳарчам як хел аст. Мақсад аз ин барномаи ма ин буд, ки бояд ҳамватанои мо бифаҳманд, ки бидонанд, ки бест иҷа талх аст ва ина иҷа ҳақиқат аст. Талх ҳақиқат аст ва иҷа ширинам боша ку, иҷа ман заиф шида истодам, ба рақс бозиву ба хирсандиву ҳаҳаҳаҳа, мисли духтар шида истодам. Ман дар ҳолате ки мисли мард буданам, ман направление женской рафта истодам. Мақсади ма ин буд. Мақсади ма фаҳмондан ба додаро, ба студентҳо, ба сарбозони ватан, ба ҳамаи ҳамун бародарон, ки ҳамватанои азизам, бародарон, додарон, яъне аз ин чизо худтона худдорӣ кунед. Ва Раҳмонов дора моро мебарад тарафи як лютизм, лютизм мебарад, яъне ки мо аз тарафи мардонагӣ ба тарафи лют рафта истодем, ба тарафи муханнасӣ рафта истодем оҳиста оҳиста, яъне заиф. Вақте ки мардак эҳсоси мардакӣ надошта боша, бигем, заиф боша, иммунитети ғурур поён боша, набоша иммунитет, ҳар кор дар пеши шава ку, гуфта хандидан мегирад, яъне давом додан мегирад. Ира оқибаташ вой аст. Раҳмонов ҳамаи ҳамин кӯшишоша карда истодааст, сабабаш ки авлоди Раҳмонов тавона ки шуморо управлять кунад. Барои ҳамин иммунитети ғурури шуморо поён карда истодааст. Бояд набоша ин чиз. Рустам спокойно битона контролтон куна, Сомон битона контролтон куна, намедонам, наву набераш битона контрол куна, ҳатто ки битона озода контролтон куна, яъне занак шуморо битона контрол куна спокойно. Гуфти ҳамун гапо, подчинённый нами занак бошед. Ин чизо бисёр мушоҳида мешавад ва и тамоми ҳамин кори Раҳмонов ира худаш намекуна, ира и одамҳо дора, психолого доранд, кор мекунанд дар ин бора направление. Ва бигем, ки бисёр программаҳоро метан ва ино иҷро мекунанд. А так худаш бигири, Раҳмонов ку аз ӯ дида як гусала хубтар аст. Ягон ақл надора, ягон фаҳмиш надора, просто удачно попал шидагӣ аст дар инсонҳое, ки ира контроль мекунанд. Удачный инсон аст попал шидагӣ, ки ин ҳами ҳайвон хуб аст, мо метавонем, ки ира контроль кунем. Дигар ҳамватанои азизам, боқи қазоват, бигем, дар дасти худи шумо аст, яъне ки шумо метавонед, ки ҳал кунед зиндагитона, ё ин, ё он тараф. Дигар боқӣ то ҳафтаи оянда Худо нигаҳбони ҳар як таймову шумо боша. Лайк, поделить, поддержка, коммент фаромӯш накунед. Ҳоли боз наворои дигарам ҳаст, сар додагӣ нестем, маҳкам истодагӣ аст, ӯ наворорам сар метем. Шунидан кай бувад монанди дидан. Ҳаштам партофтагӣ ҳастам, айнан дар бораи нами техникаи военные, ки чӣ хеле намиё фарзандошона ғурур дода, яъне мардона карда калон мекунанд, оварда боғҳои военный ҳо аст, ки медроянд, аз ӯ баҳра мебаранд фарзандошон, як ҳиссиёти иммунитети ҳамун чишон боло мешавад. Яъне ӯро ҳатман тамошо кунед ва дар зери ӯ комменти худтона бинависед, дар ҳамин канал аст. Боқӣ шуморо, худмона, ҳамамона дар Худо месупорем, то бигем, ки дидор боз барномаи оянда. Не ки бо кӯшиш мекунем, ки бо дар байно ҳам ҳар ҳодисаое мешавад, ки бибироем, ҳамроҳтон кӯтоҳ кӯтоҳ ҳам боша суҳбат кунем. Саломат, сарбаланд, хонаобод бошед.